ҳаст мушкилот, ҳаст дарди мардум, ҳаст чизе ки талабот дорад, эҳтиёҷот доранду лекин муваффақ намешавад. Бо он сабаб ҳамин гуна нишонаҳоро номбар карда мешавад ки аз аввал бинем. яъне ки ҳамин кора кунед намешавадаш медонам, не ки чӣ кор кунад ки айниқ мешавад, насбан ҳеҷ кас намедонад. Хусусан масъалаи техникаш агар ки пурсам инҷа савол ба миён меояд ки барои чӣ моделҳои мавҷударо истифода намебаред, маҳз модели алоҳидаро сохта мехоҳед? мо ҳеҷ вақт аз модели алоҳида сохтан шурӯъ намекунем. мо хеле камтар ҳисоб кардем, аллакай аз $250,000 барои саршавиш маблағ дар кор. Инҷа ягон ҷавоби аниқи хеле якта дурусташ нест. Бисёр кесаҳо ҳастанд ки дар дохилам несту, дигар ширкат ҳамчун ин-хаус ҳам камтар мо вай ҳисоб мебарем. Аутсорс ҳам бисёр аст. Ягон мушкил надорад, яъне ки шартнома мекунанд, як дастаи дар дигар шудаги аст, ба онҳо кор мекунанд. Масъалаи дигаре ҳам ҳаст ки бо ҳамин ин-хаус кор кардан ё ки ширкатҳои ватаниро пеш бурданаш таъсири зиёд мегузоранд. Ин сатҳу саводу сатҳи умуман таҳсилоти IT дар Тоҷикистон аст. Умуман шумо ҳамин соҳаро чӣ гуна арзёбӣ мекунед, чӣ гуна мушкилот дорад, чӣ гуна имкониятҳо дорад ки фарқ мекунонад ё ки афзалиятҳое дорад. Умуман соҳаи омӯзиши кадрҳои нав дар соҳаи IT дар Тоҷикистон. Ягона коре ки мо кар мекардем карда истодем ки ин ки ҳамин сола мо бо ҳамроҳии Libospool, IT Run, Humo Lab, Humo Академия айниқтараш 200 нафарро омӯзондем. ҳозир 150 нафар зиёдтар шуд. ҳаминам бо дастгирии BRD як лоиҳаи дигар доштам ки 200 нафарро ҷавонро омӯзем дар самти IT. Салом дӯстони азиз, шумо бо подкасти Touchtech ҳастед. Подкаст дар бораи технологияна ва нафароне ки ин технологияҳоро месозанд. Меҳмони навбатии мо Ҷаҳонгир Ҷалолов, ҳаммуассиси ширкати Livo ва роҳбари лоиҳаи Навбат ва ҳамзамон бо ин лоиҳа иштирокчии барномаи StarVenture аз Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд мебошанд. Хуш омадед. Раҳмат Рустам. Салом бошед. Ташаккур ки пешниҳодро ва даъватро қабул кардед ва имрӯз мо дар бораи фаъолияти шумо, фаъолияти кори шумо дар соҳаи IT камкак суҳбат мекунем ва инчунин дар бораи иштироки шумо дар барномаи StarVenture ва хеле мехостам аз аввали аввал сар кунем, аз оғози кор ки то ҷое медонам шумо аллакай чандин сол мешавад ки ҳам ҳамчун ментор, ҳам ҳамчун мутахассис дар соҳаи IT фаъолият мекунед ва ширкати Livo ширкати аввалин нест ки шумо онро таъсис дода будед. Шумо пеш аз ин ҳам дар дигар ширкатҳо кор мекардед. Умуман аз чӣ оғоз шуд ва барои чӣ соҳаи IT-ро маҳз интихоб кардед ки дар ҳамин соҳа рушд кунеду кор кунед? Саволи беҳад вай хеле шахсӣ, саволи пӯшида гӯям мешавад, чунки агар мухтасар қадам ба қадамо гап занем, аввалан чӣ хел сар шуд. Агар бисёр вақт манам вақте мепурсам ки барои чӣ IT интихоб кардӣ, ман русти ҷавоби аниқша намедонам. Хел гуфта намешавад таърихи зур ҳаст, ё ки ман дар мактаб беҳтарин будам, ё ки ман ягон хел мантиқи беҳтарин доштам. Не, мисоли зиндагии ман оддӣ аст ки вақте ки дар оила модарам, апам ҳардушонам табиб, дар самти тиб кор мекунам ва вақте ки мактаба хатм кардем, тамом кардем, аллакай апам донишҷӯ будам, донишгоҳи тиббӣ мехондам ва модарам гуфтанд ки хай унҷа вай набуд, интихоб набуд, рафта имтиҳоно супорида гузашти мехонӣ. Ва вақте мактабе ки мо мехондем дар Исфара, шаҳри Исфара, литсее ки мо мехондем, қариб аз 30 нафар талаба ки доштем, мисол ками кам 20-25 нафараш ҳама ҳамҷа дохил мешуд. ҳамин сабаб вақте ки омадем намедонам, гуфтам ки модарам ки не ман мехоҳам ки вай шудам, дар донишгоҳи техникӣ дохил шудам, самти дигара интихоб кардам. Дар оила ягон зиддият нашуд? Одатан фарзанди табиб мешавад, фарзанди ман медам хел ростӣ ягон вақт дар хона хел суҳбатҳо набуд. Дар хотирам нест ки падар ё модар маҷбур карда бошанд ки рав унҷа, не. Лекин як маълум буд ки модар мехостанд ки ман вай шавам, табиб шавам.
лекин вақте мафтам ки ҳамонҷа мерам гуфтам майлаш ихтиёри ту. лекин ман аниқ медонистам ки хоб табиб мешавам, хоб дар кадом касбе самте набошад, агар ман тонистам дохили шуда бюджети буҷавӣ мехонам набошад не. яъне ки мо хел гӯем ки мисли шояд 90% хароҷоти зиёдатӣ нашаваду бале он қадар гӯем ки шароити хуб надоштем ва казор ки ҳар як кас ин чизо шояд дар худашон бинад бисёр нафар. яъне ки ман омадам имтиҳони супоридем гузаштем, яъне хеле як дар мактаб ҳам беҳтаринам набошад, лекин вақте омадем маълум шуд ки хуб медонистем математикаи дигар, физикаи дигар, химия ва фанҳое ки дар мактаб хеле хуб мо маҷбур дарсҳои хуб медодам. баъд натиҷам хел дар донишгоҳи техникӣ хондем. ойсостам хел ба ҳамин самт рафта. баъд гуфтам намешавад ки дар донишгоҳ мо бе ҳар чизи ман солгири ҳамчун як донишҷӯи беҳтарин будам, айнан хел не. шояд аз камтар аз хурди як мавзи нав аз худам пурсам, камтар якравӣ буд аз хурдӣ то ҳозира, аз касб, кор, зиндагӣ ҳама чиз баъзе ҳамин хислати шояд намедонам хуб ё бад бошад, бигзор одамо аз худшон пурсанд, лекин ман ҷавобшо намедонам хуб аст ё бад, не ки якравӣ ҳамин як хислат ҳаст. бисёр вақт дарк мекунам ки шояд мушкилӣ ҳам созад, лекин ҳамин вай ҳаст, хусусият манбаъ ҳаст. аз ҳамин сабаб ҳам хел баъди донишгоҳам вақте як кор дохил шуда будам як бонк, вақте ки рафтам аз ҳама этапоч гузаштам, 2 ё 3 этап буд. баъд гуфтанд ки мо шуморо гирифта наметонем аз сабабе ки шумо аллакай дар самти продукт, мо он вақт аллакай қатъи абамро азамату як-ду гӯем партнёрро бачаҳо чӣ месӯзем продукт ҳамёни электронӣ буд. он вақт оли ягон бонкҳо надоштам, он вақт ин чиз умуман вай набуда, хел бозор ва набуд. гуфтем хай биед ҳамин корро кунем. баъд бо ҳамин кор машғул будем. баъд дар натиҷа бонк гуфтанд ки не шумо аллакай бо ин кор машғул бошед, мо шуморо гирифта наметонем. барои чӣ? яъне ки шумо бисёр бо мо намеистед. хуб намешуд ки қатъи ҳамон маҳсулоте ки сохта истодед яку як бора харанд, тамоми дастаро ба кор гиранд? қадар маҳсулоти оли вайам надоштем, мо калон тайёрам надоштем, лекин аллакай дар ёвон фаъол буд, кор мекард. тақрибан 3000 сомон дар як рӯз вай хел мардум пул мепартофту казо. лекин хулас хай ҳамин хел нагузаштем, хай бо ҳамаҷам гуфтам хай нагузаштем, набошад аз вай дигар самт мешем. баъди ва як веб-студия буд, онҷа рафтем, як чанд моҳ кор кардам, шояд хато накунам 6 моҳ бошад. вебзор бале ном дошт. ҷое ки дохиле фаҳмидам чӣ хел кор мекунанд. баъд ҳамаҷам хулоса бо чӣ хел шуд ки ин аниқ чизе ки ҳозир кор мекунад шояд хуб бошад, лекин мешавад боз ҳаминам хубтар. лекин аз мутаассифона чизе ки аз дасти ман дар он ҷо меомад натонистам карда ки ҳамин тағйиротро шавад. гуфтем хеле ки бошад хубаш худамо алоҳида шавем, даста алоҳида кунем, ширкат алоҳида кушоем ва ҳамин тавр вай пайдо шуд. он вақт ширкати Калибри номаш, барои чи Калибри як паррандаe ки хел тез, мо тез мешем, мо хел мешем казо. хулас ҳамин интихоб карда бо партнёро 4 нафар корро сар кардем. ҳамин хел баъд ребрендинг кардем, ривоҷ шуд ва ҳамин тавр гӯем дар ҳамин самт рафтем. яъне ки беҳад ин хел аниқ як чизи вай нест, таърихи вау нест. худаш ҳамон он чизе ки дар гуфтани кори пештара хостед ки тағйирот ворид кунед ва тавонистед ки дар Калибри ҳамин чизаро ҷорӣ кунед. оё шуд Калибри он чизе ки шумо дар назаратон доштед, дар нақша доштед? то ҳол не 100%. лекин ман асос як чиз дарк кардам ки ин гуна тағйирот медонам чӣ хел асос нест ки ҳамин тағйиротҳо шаванд ҳамаш. асос дар он аст ки агар як муҳите сохтанд ки касе ки мебояд ки мисли ман куҷое рафт ҳамин гуна тағйиротро давардатонад, фаҳмидед? яъне ки як ҳамин аст ба фикрам шуд, ҳамин аводаш буромадем, яъне ки муҳиту ҷое кардан ки вақте ки ҳамон нафар мебиёд ба дастае ба ширкат, аввал аз якум рӯзи омодагӣ шавад донад ки вай нест, гӯем ман фикр мекунам ягон нафар ҳамчун коргар намебиёд ягон ширкат. яъне ки ҳеҷ вақт мақсадаш як умр коргар дар як ҷой, дар як маошу, дар як гӯем зина кор кардан нест. як дуюмаш ҳар як нафар дар дохилаш як ба фикрам аниқ дар ягон самти ваяш аст, қобилияти калонаш аст. яъне ки кор мебиёнд, кор ба намебиёнд дар асл одам. яъне ки ба ҳамин асос ба фикрам аз ҳамин удаш буромадем ки вақте ки як нафар биёд, асос вая напӯшидан, маҳкам накардан имконият дошта бошад ки ягон хел
ғоя гипотеза ягон хел санҷад ки шояд ҳеҷ вақт аз 5 кӯшишаш шояд 3-таш ҳам нодуруст шавад. Лекин ҳамин бояд донад ки ҳамин корро кунам, ягон нафар аз инҷа аз ман на сахт хафа мешаду аз ҳамин сабаб дигар фарз кардем маоши мана зиёд намекунам ва указране ки негатив набояд бошад. Донад ки ҳамин имконияте ҳаст ки ягон хел пешрафт кардан, ягон хел тағйирот даровардан. Ва аз ҳамин сабаб яке аз дарсҳои асосие ки ҳам қасол мо гирифтем, шахсан ман гирифтам ки ҳама вақт пешравӣ дар тағйирот. Яъне ки шарт нест вай хуб боша. Шарт нест вай як бора натиҷаи хуб диҳад, лекин ҳатман агар шумо дидед ки манам шахсан агар дидам ки як хел динамика, шояд динамика аз ҷиҳати рақам, аз ҷиҳати даромад ҳамаш нақс. Ки як хел бошад айниқ чизе безеб. Ки ҷои нодуруст рафта шудем, ба ин хотир ҳатман бояд камтар хел як хоббоши хел зада бедор мекунем ки бедор шуда накор, камтар ягон хел шояд ҳаракату дигар кардан накор. Яъне ки ҳамин чиз агар дар муҳит бошад, ман фикр мекунам аз нуқтаи ҳамин асбор омадем ва ҳамин. умуман агар ки дар бораи даста гап занем, бисёр вақт дар бораи насли нави мутахассисон вақте ки суҳбат меравад, одатан шикоят мешунавем, хусусан гап дар бораи ҷензид равад агар. Яъне ин насли нав назар ба насли гӯем калонтар, мо аллакай ёш нестем, калон шудем, пир шудем, назар ба ҳамин насли пештар муносибаташ нисбати кор дигар хел аст. муносибаташ нисбати натиҷа, ҷараёни кор умуман дигар хел аст. оё ҳамин чизо ҳам инъикос меёбад дар ҳамин ҷавоное ки ба кор мебиёянд, ё ин ки мутахассисои соҳаи IT тамоман аз ин наслҳо ба тақсимоти наслҳо дуранду ягон хел хусусият ҳамашон хубанд ё ҳамашон бад? Не, инҷа фикри шахсии ман ҳамин ки хел шояд гуфта нашавад ки ҳамин насли Z то дигар фарқияте доран. Аниқ ман ҳис мекунам ки фарз кардем хо нухо фикрони мо аз ҷавоное ки нав мисол мебиёянд, коромӯзӣ мебиёянд, баъди донишгоҳ мебиёянд, фарқият дорем, лекин маъни оро надорад ки хуб ёбанд. баръакс фикр мекунам ки бояд ҳамин хел нафарон бисёр бошанд ки ва қатъи онҳо мо тавонем кор карда ки танҳо имконият дода ки аллакай гӯем ҳамон насл омада ботавонад бо моро хубтару қавитару пештар барад, чунки айнан медонед чӣ хел дар стартапҳоям мисол барои ҳамон чизе сохтан, агар мисол мо агар ягон продукт созем барои муҳити, ягон продукт сохтане бошем барои фарз кардем муҳити Амрико, ҳамин чанд нафаре ки ҳатто ки сафар доштем, шояд оянда камтар дертар дар ин мавзӯъ суҳбат кунем, дар он ҷо суҳбат кардем, яъне ки чӣ гуфтам, барои ягон продукт барои ҳамин ҷа сохтан ҳатман бояд ҳамин ҷа бошӣ. мазмунаш ҳамин ки ту ҳеҷ вақт ҳис намекунӣ ки агар ҳамин ҳиссиёт байни 30 соли мо калон бошаду набошад, яъне ки ҳеҷ вақт на ливо на ягон ширкат барои насли оянда продукти хуб дуруст барои писанд сохта наметавонад. ҳамин сабаб ман нигоҳи ман намехӯрад, яъне ки баръакс мо бояд тавонем ҳаминҳоро ҳастанд, яъне ки вақте ки ширкати мо мебиёянд, наметавонам як вайша гуфтан ки ҳамин корро кунед агар ҳамин хел мешад, лекин дар мисоли ман ҳозир мо мушоҳида мекунам ки дар дастаи ки ҳамин навбат дорем, медонед чӣ хел ҳамин навигариҳо кун бештаро ки шахсан ману ягон нафари мо ҳамин худаш мешад. инҷо мисол ҳасанҷон, суҳроб, ираҷ ҳозир нигоҳро омад, яъне ки як бачаҳои нафарон худашон шишта, мисол гирем ҳозир як релизи нави навбата кардаем, шояд ҳамин ҷа ягон ман скриншот равон кунам, монед чӣ хел буду чӣ хел шуд. ба ҳамин чиз умуман ман ягон хел на гапам ҳаст, на фикрам ҳаст, на гуфтагӣ ҳастам ки ҳамин корро бояд кунем, яъне ки ҳамин худашам хел пайдо шуд. яъне ки ҳамин корро бояд кунему худашон ҳасанҷон кашидану суруб карду нигоҳро санҷиду ва казор. ман фақат яъне ки як яъне барои вақте ки аудиторияи мушаххас ягон маҳсулот сохтан мехоҳед, дарди ҳамон аудиторияро гӯем ки таскин диҳаду гӯем ҳал кунад мушкилотша, бояд ки намояндаи ҳамон аудитория бошад. ҳатман ҳамоно бояд созанд, яъне ки аз ҳама вай қолаби идеалӣ мешад, дуруст беҳтарин. мо ҳам метавонем, лекин мақсад ман хуб мефаҳмам ки камтар арзишҳо неву хел фаҳмишу як бигем бекграунде ки мо дорем хонухо таъсир мекунад. камтар ман баъзе вақт баъзан онҳоро намефаҳмам, барои чӣ онҳо ин хел рафтор доранд, барои чӣ онҳо бисёр вақт мисол
суҳбат кардан барои чӣ онҳо аниме дӯст медоранд бисёришон ҷанон ҷавонон ҳамаш то чӣ андоза дар ҳамин муҳит байни ҳамдигар суҳбат мекунанд ку ман хеле дар кадом забон шумо суҳбат доред дар ахир дар бораи чӣ дар кадом забон масъалаи тарбияро вақте ки гап мезананд ки вақт то замоне бояд ки волидайн ба фарзандонашон якчи омӯзанд лекин агар нахоҳанд ки аз дунё қафо монанд замоне мешавад ки волидайн бояд ки аз фарзандонашон омӯхтана сар кунанд инҷо ҳам шояд ҳамин чиз агар ки ба кӯчонем ба соҳаи корӣ на ин ки муносибати волидайну фарзанд шояд ки дар ҳақиқат роҳбар ҳам бояд ки ба омӯзад аз хусусан аз насли ҷавон агар ки гап дар сари боз ҳам ҳамон дарди мардуму мушкилоти мардуме ки ҳал карда мешавад ба тавассути ҳамин гуна маҳсулот ба мисоли навбат суҳбат кунем навбат кадом аз ҳамин дардҳо кадом аз ҳамин мушкилоти ҷомеаро ҳал карда истодааст ки барои ҳалли кадом мушкили равоншудагӣ аст чӣ аст худаш навбат хуб бед барои хел мушкили то чӣ андоза калон буданаш барои фаҳмо шуданаш як савол метиҳам кани фикри шумо мехоҳам фаҳмидан ба фикри шумо рустам дар ҳамин тоҷикистон агар ҳама аҳолия гирем аҳолии умумие ки дорем ба фикри шумо чанд маротиба дар як сол бо ягон сабаб бо ягон хел мақсаду бо ягон хел мушкилӣ ба сохтори тиб муроҷиат мекунанд ба фикри шумо шояд салома тиб бошад шояд ягон хел прививка мегӯем ягон хел чизе набошад ягон справка дар кор аст бо казо дуруд шунавандаҳои азиз шумо ба хайр бошад умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед Я дежурная по городу. дар умум ба ҳисоби миёна агар ба ҳисоби миёна шояд ки ҳадди ақал як 4-5 маротиба ками камаш муроҷиат кунем сабабҳо гуногун мешавад албатта ҳар як оила ҳар хел аст ин хеле зиёд хеле зиёд агар рақамҳое ки ман хондам ёфтаму дидам соли 2024 дар танҳо 6 моҳи аввал 36.6 миллион муроҷиат агар хел ба як сол гиреду ба аҳолӣ тақсим кунед ин тақрибан 7 маротиба дар як сол дар кишвари мо муроҷиат мекунем дар ҳамин самт ин танҳо як самт аст яъне ки дар ҳақиқат вақте ман рақамҳо дидаму омӯхтаму фаҳмидам танҳо дар тоҷикистон нест яъне ки дар ҳама ҷам хел аст чунки дар ҳақиқат ҳам хел фикр кунед агар саломатӣ ҳамавақт чи аст ҷои якум меистад ягон ҷо рафтану тезтар фарзанд бошад дар тоҷикистон ҳатто ки аз байни ҳамин қадар шумора хато накунам қариби 28% ки шояд камтар зиёдтарам ба хотири саломатии кӯдак ки хеле рақами зиёд ки мо ки дар мисол духтарчам аст барои ман саломатӣ вай аз ҳама чиз дар дунё заруртар ҳамин сабаб яъне ки ин чиз беҳад мушкилии калон ва шахсан ман низ вақте ки духтарчам париваш шояд 1 сол 2 сол пеш тақрибан дар дугулии сахт шуд як сулфа мекард як овозе безед гуфтам чизе ном доштааст фаромӯш кардам ки тез рафтан дакуро ва ки нафаскариш мушкил мешавад баъд рафтем қариб 2 рӯз ман бояд табиби дуруста меёфтам ки тавонист ёрдам карда дар натиҷа як табибе ёфт шуд ки дар поликлиникаи оддӣ бо ягон хараҷоти он қадар назиёд ки дар як рӯз 2 рӯз духтарчам муолиҷа шуда яъне ки ҳамин сабаб дар ҳақиқат чӣ хел ман яъне ки барои ман ба ҳамин чиз 2 рӯз сарф кардан вақте ки ман ёфта наметавонам дар куҷо аст вақте ки ман шиносоя занг зада меёбам ки киҷо равем чи рафта бо рӯзи дароз навбат истодан дар асри ҳозираво дар ҳамин рӯзҳо ба фикри ман аниқ нодурусту тамоман ин бояд мушкилӣ вуҷуд надошта бошад аз ҳамин сабаб гуфтем ки биёед ҳамин корро мекунем ҳатман аз паяш мешавем як продукти нағзе созем ки ба мардум кӯмак расонад ки ҳамин мушкила аз байн барад яъне ки мардум тавонад даромада дар як платформа маркетплейси омниканалӣ мегӯем як калимаи беҳад ба фикрам
мардум барои мардум нофаҳмо гуфтем, ҳозир кушодтар мефаҳмонем. Асос як платформае ки шумо ҷо дар омада ҳозираш танҳо ду категория аст, дар дохилаш ин тип ва зебогӣ, ки мардум тавонанд ки ҷои лозим аст, мисол тип дар омада дар дохилаш ҳама ширкатҳое ки клиникҳое ки ҳастанд, табибукҳое ҳастанд дар омада вақти холишон кай, нархаш чӣ қадар аст, пеши вай равӣ, то бояд дони ки пеша рафтан ки намедонам 10 сомон аст ёки 300 сомон аст, агар хусусӣ бошад аниқ ҳамаш хоҳӣ нахоҳӣ бо пул аст. Ва асос то ҳамин ягон ҷо нарафта ям кас занг зада напурсида дар омада хита ба қайд гирӣ ва ҳамон рӯз ҳамон соат равӣ то қабул кунам. Ҳамин чиз. Ва агар мухтасар гӯем, навбат ин маркетплейс барои мардум фаҳмо шуданаш ин мисли Amazon, Ozon, Wildberries ва дигарҳо казор, агар мо онҷо бор харем, маҳсулот харем, дар инҷо чӣ? Хизматрасонӣ мехарем. Ва барои ҳамин мақсади мо ҳозираш ҳамин категория пурра ҷамъбаст кардан ва кор кардан, ки айни ҳол зиёда аз 100 ширкати хусусие ки дар бисёртар Душанбе ҳастанд, ҳозир Хуҷанд 8 то, Ҳисор, Ваҳдат, он рӯз аз Тошкент навиштиянд, яъне ки мехоҳем ба қайд гирифтан, яке мо наметавонем аз ҷиҳати ихтилоқӣ тайёр нестем, яъне ки намхел мо шаҳр ба шаҳр зиёд шуда ширкатҳои пайваст кард шудем, баъди вай мегузарем ба дигар категориё. Ҳатто ки оянда мо медонем ки мисол барои рафта дар ягон ҷо тарабхона нишастан бо оила мушкил, ваям ҳамин навбат гирифтан аст, наметонем, яъне ки ҳам категория зиёд шуда рафтан мегиранд. Омӯзиш барои хона даъват кардан нафаре ки омада таъмир кунад намедонам, ва ҳатто ки айнан ҳамин гапҳои вайда мисол дастаи мо, ман не ки мегӯям ки ҳамин бар вақти ина мекунем, ҳатман аз нигоҳи фикри Ҳасанҷо буд, фикри Суро буд, аз нигоҳи мегӯяд анъанаи мо, вақте ки мо ҳамин сервиса илова кунем, вақте ки ба хона даъват кардан ягон нафаре ки мушкили барқ бошад, об бошад ҳал кунад, ҳатман интихоб кунем зану мард буданаш. яъне ки вақте даъват мекунем, одам тавонад гуфта ки назди ман хонаи ман зан биёяд. Чунки бисёр вақт мешавад ки мисол марди хона дар Россия аст, дар дигар ҷо кор мекунад, ва барое ки гӯем намехоҳад ки ҷои хонаш мард омада таъмир кунад, ва казон яъне ки инҷо то чӣ андоза хел фикрое ки камтар гӯем дуру ки филтр монем ки ҳатман мардум интихоб карда тонанд ки ҳатто ки мард биёяд ёки зан бошад ки омада кӯмак кунад. Казон яъне ки ҳамин гуна як платформа аст. Хуб, ин гуна платформаҳо дар ҳақиқат масалан дар асоси эҳтиёҷоти мардум сохта мешаванд ёки дар асоси дарди мардум сохта мешавад, ва ин танҳо яке аз нишонаҳояш гӯем ки шояд ки муваффақ шавад, аммо дар аксар маврид шояд ки 90% стартапҳо аз рӯи баъзе ҳисобҳо ҳастад муваффақ намешаванд, ноком мешаванд. оё ҳаст ягон нишонаҳое ки шумо аллакай таҷрибаи калон доред дар ин соҳа, ки дар аввал аллакай мебинед ки ҳамин стартап бале ҳаст мушкилот, ҳаст дарди мардум, ҳаст чизе ки талабот дорад, эҳтиёҷот доранду, лекин муваффақ намешавад бо оини он сабаб. ҳамин гуна нишонаҳоро номбар карда мешавад ки аз аввал бинем. Савол ба савол бо хубтару бо хубтар. Шояд ҷавоби аз ҳама беҳтарин вай шавад хатогиҳои мо, ки ҳамин корро накунад, иншам айниқ медонам. яъне ки ҳамин корро кунед намешавадаша медонам, не ки чӣ кор кунанд ки айниқ мешавад, масалан ҳеҷ кас намедонад. не ки хахонухо шурӯъ мекунем аз чизе ки мо омӯхтем, ва дар ҳақиқат ман бовар мекунам ки ҳамин чиз дар ҳақиқат ёрдам мекунад. яъне ки чӣ индикаторҳо бояд бошад ки стартап ёки продукт ёки лоиҳа пешрафтанаш аз ҳама асосӣ як вақте ки тадқиқот тақрибан 1000 стартапҳоро гирифта омӯхтанд, аз байнашон кадомеш ки тавонист ва кадомеш ки натавонист, ва фарқиятшон дар он буд ки ёки мисол бисёр вақт мебаранд ютуба, ки ҳар як кас ба филм тамошо мекунад, истифода мебаранд, моро низ ҳамҷоз мебинанд. пеш аз ютуб ҳам буд ҳамин хел лоиҳаҳо, пеш аз ютуб ҳам лоиҳае буданд ки дастҳое буданд ки дар ҳамин самт кор мекарданд, лекин дар он вақт суръати интернет, нархи интернет то он андозае набуд ки барои мардум чӣ бошад, дастрас бошад. ҳамин чиза ба забони англисӣ мегӯем тайминг, своевременность, тоҷикиш агар ман чизе тавонистам тарҷума карда, сари вақт будани ҳамин лоиҳа, ин аз ҳама мегӯянд индикатори асосӣ. барои Тоҷикистон муҳит фаҳмотар шуданаш, ҳозир ман мебинам тенденсие ки ҳама гузашта шудем ба онлайн пардохтон. ҳамин чӣ гуна лоиҳае агар бошад ки дар ҳамин самт асос ягон хел дошта бошад, ин сари вақт аст. не ки лоиҳае ки фарз кардем вобаста ба интернет трафику воказо шояд сари вақт дар мо низ ҳоло ҳам набошад.
متاسفانه چون در حقیقت نرخ و سرعت و مشکلی که ما زیاد شده بیناهایی که صفتی گویم علاقه کمتر روز به روز شاید پایان‌تر رفته شده باشد همیشه یعنی که همین گونه باید درک کنی این چیز در باید همه وقت در فکر ما باشد یعنی که سری وقت است یا نه این یک دویمش یعنی که این از مبلغ اساس من درست فهمم منم در این چیز انیق باوری دارم حتی که میگم که منم روزی هستم یعنی که سری وقت بودن از مبلغ از خود ایده هم بالاتر یعنی که تو چه اندازه ایده خوب و کلان و زور نه سری وقت بودن ضرورتر یا که من مبلغ ندارم برای ایده نه سری وقت بودن ضرورتر یعنی که همه وقت تو مبلغ هم میابی یافته میتونی یافته هم میشه و دویمش از مشکلی که ما داشتیم خلاصه کردگیم حتما کار پیش بردن execution کرده تونستن این در حقیقت از همه یکی از سوی اساسی یعنی که стартап мо то ҳола агар ягон кас биёяд ки навбаъд кадом стартапе набошад як зинаи расидааст ки аллакай мошина хел аз баландӣ ба поёни сар мечухташ меравад ку ин хел нест аниқ мо то ҳола бо баландтару бо баландтар рӯз ба рӯз бо зиёдтар мушкилиҳои зиёдтар саволҳои зиёдтар корҳое ки бояд мо тонем ҳал карда ба ҳамин сабаб ҳама вақт ҳамо ба як кардан кора пеш бурдан чӣ мушкиле нашавад чӣ нофаҳмогӣ нашавад тавонистан кора пеш бурдану баъд аз ҳама хатоки асосие ки шахсан мо доштем ки дар ҳамин самт мо то ҳола ман фикр намекардам ки мо беҳтарин ҳастем ин тонистани роҳ иваз кардан ин чизе дар мо стартапҳо пивот мегӯем яъне ки як чизе коре карде ки диде нашуд мисол биёрам агар дар навбат мо аввал сар кардем аз пардохти ҳар моҳа 200 сомонӣ буд нархаш дидем ки барои мардуми тоҷикистону душанбе чиз барои системаи истифода бурдан пардохт кардан намехоҳанд гузаштем ба пардохти аз ҳар як ба қайдгирии мардум ягон маблағ 1 сомӣ майнаш кардем лекин вай чӣ хел гирифта наша мушкил ҷамъ карда наметавонем пул сеюмаш баъд маълум шуд ки 1 сомонӣ ки мегирем ин юнит экономика мегӯем яъне ки барои ҳар як барои мардум дид навишт ба қайд гирифт смс хароҷот кардем севера барои кор карданаш хароҷот кардем оказо хароҷоти мо намепӯшонад бо мо пивот бо роҳ иваз кардем 1 сомона то 10 сома бардоштем фаҳмо шуд ки барои 10 сома мардум рӯзе ҳастанд кор кардан фаҳмиди яъне ки мо фикр мекардем қимат яъне ки аввал буд вақте ки баъд аз трекер гуфтам барои чӣ қимат то қати рафта 10 нафар гап зади ки вай гуфтанд ки не кор намекунем вақте рафта гап задем гуфтанд майнаш яъне ки бисёр фикрое ки дар сари мо ҳаст ҳамин асос дар кардан ки ҳамин будан фикри мо яъне ки ҳамин хел фикрронӣ дошта бошӣ ин маъни он надорад ки ҳавай чиз дуруст аст тавонистан ҳамин ин кор карда якум аввал худат қабул кунӣ худат дуюмаш баъд қабул карда продукти иваз кардан ин вақт бо ин бо маблағ ин бо як қадами як қадам қафо барои касе ҳамин хитобат ва ҳатто аввал ҳамин хел буд ки аз ҳамин сабаб як ду нафар аз дастаи мо рафт яъне ки чӣ хел шумо шита мисолан дизайнер барномасоз кора карда баъд пагоҳ ҷонгир омода гап мезанад ки ин кори кардагимон ҳамин хел натиҷа надод мо ана ба ин роҳ мерем яъне ки ин чиз бояд ҳам хелам яъне ки беҳад бояд як процесси дурударозе ки бояд ҳама дуруст дарк кунад дар даста ки бояд ҳамин хел бошем ки тағйир дода тонем иваз кунем роҳмона ин дуруст аст ҳамин пивот карда натонистан аз ҳама хатои асосии бисёр стартапҳо ки диди ки дар роҳи нодуруст рафта истодаем ҳам хел рафтан мегирӣ ки баъд худ ба худ яке ҳеҷ вақт хел намеша чӣ хеле инсон гуфтам барое ки як кори нав хоҳед кори дигар кун яъне ки хел пештар ҳама бар ин пештар бар ҳамин кора кунӣ ҳеҷ вақт бо натиҷаи дигар намегирӣ натиҷаи нав хоҳӣ кори дигар кун ҳамин сабаб ҳоло навбате ки мисол гирем 1 сол пеш буд ҳозир тақрибан 4 борам хиваз шуд яъне беохир аст мақсади гапи ман ҳамина дарк кардан ҳамин чиз баъст яке аст шояд ва тавонистан мо ба фикр намекунем ки мо ин чиза хуб битонем лекин рӯз ба рӯз бояд хуб шавем нақши боз чӣ хеле ки гуфтед сари вақт будан хеле муҳим аст ва сипас худай будани маслиҳату машваратҳои дуруст ки хусусан агар ки имрӯз дар бораи худи ҳамин лоиҳаи навбат гап занем яке аз лоиҳаҳо аст ки дар барномаи Starventure иштирок мекунад ва ин Starventure барномаи бонки аврупои таҷдид ва рушд аст ки як намудҳои гуногуни дастгирӣ пешниҳод мекунад ба стартаперҳо вақте ки шумо ба ҳамин барнома ворид шудед
якумин гӯем эҳтиёҷоти шумо дар чӣ буд? Чӣ чиз шуморо сабабгор шуд ки ба ҳамин барнома мехостед ки иштирок кунед? Чӣ гирифтанӣ будед аз иштирок? пеш аз оне ки дар бораи Surventure суҳбат кунем, шояд барои бинандагон хеле кӯмак кунад ки чизе ки мо дар чанд соле ки мо дар ҳамин самт кор мекунем фаҳмидем, иштирок кардем, дидем воказо. Ман фикр мекунам дар муҳити кишвари мо ҳаст мутаассифона хеле кам, лекин шукрона ки ҳаст се гӯем dastavу ширкату раванде ки ба стартапҳои дар ҳақиқат ёрдам карда метавонанд. Якумаш сохтори бизнес инкубатор ки бо dastavашон дар зинаи аввал барои фаҳмидан омадан бо ҳар гуна чорабиниҳо озмунҳо мекунанд. И аллакай хуб. Дуюм аксарият prosperity ки дар он ҷо шумо аллакай акселерация гузаштаву трекшн гузаштаву трекера ментору кор карда ине ки бо ҳатто ки маблағ мегиред, не ки ва маблағи имтиёзнок аст, қарз имтиёзнок ном дорад воказор, яъне ки инам ҳастанд хеле хуб. Ва Surventure ки мо аъзои якум кагорта мегӯянд, ки якум гӯем интихоб ки вақте шудем хурсандона гузаштем барои фаҳмо шудан ки чӣ хел дохил шудему чӣ хел буд. Ман ягона ва нақл мекунам чӣ хел гузашт. Шахсан вақте ки эълон шуд мо дархост равон кардем, рости бисёр фаҳмона буд барои ман, шояд барои бисёре нест, лекин асос фаҳмида ки ҳар як имконияте ки ҳаст бояд ҳатман истифода барем. Стартап аниқ Surventure эълон иштирок мекунем, дархост равон кардем. Баъд вақте ки дархост чанд даста шояд 25-30 даста ба фикрам дархост равон кардам аз Тоҷикистон ва бояд 5 даста интихоб мешуд. Вақте ки ҳамон рӯзи презентатсия буд, онлайн буд вай ва нафароне ки баҳо медоданд аз барои инсайдиҳо нақл мекунанд ки мардум фаҳманд ҳатман иштирок кардан. ҳамин хуб донисташон дакор ҳатман презентатсия ба забони русӣ бахшиш англисӣ барое ки меҳмонҳо аз тамоми давлатҳои гуногун нафароне ки баҳо мегузоранд ва ба забони англисӣ фақат. Ва мо дар ҳамин вақт бо оилам қарор доштем дар Тошкент. Ману оиламу духтарчам ки ҷое ба клиника рафта будем ва вақте ҳамин презентатсия вақташ омад мо рафтем ҳамон ҷам навбат буд, истодем, дер кардем, бо айнан ҳамин мушкиле дер кардем. Мебинам ки як чанд 10 дақиқа пас аллакай ман иштирок бояд кунам. баъд аз унҷа то меҳмонхона рафтан аниқ вақт намераса. Мо оилам гуфтам ки бахшиш шумо истодан гиред, хутон даромада буред, ман рафта бояд ягон ҷо ҷома ёфта унҷа беҳад вай буда овоз бисёр буд презентатсия карда навошима нишон дода баъд биём. Гуфтам майнаш. Баъд буромадам як камтар тарафо рафтам, дидам ки як вай аст ҳокимияти маҳаллӣ. Гуфтам аниқ ҳамонҷа кабинеташ ҳаст. Рафта илтимос кардам хай иҷозат медод гишон. Рафтам дидам ки рӯпаро вай аст кабинети ба фикрам роҳбари ҳокимияти маҳаллӣ. Хедар омадам як нафар мисли ман либоспӯштагӣ нишастааст. шумо ман роҳбар окей ҳамин хел ваям аст, ҳамин хел мушкилим аст. гуфт инамҷа шин ман мебурам кондитсера гирон кард дар хотир амис аниқ набуромад куштагӣ буд дар гирон. Гуфт ки амҷа шин салқин бошад то ба ки ҷамъбаст кардем мана фарёд кун. аҷоз хес рафт ман шиштам дар шаҳри Тошкент. кадом ноҳияҳое ки дохиле ки намедонам айдакаш хулас ҳамонҷа презентатсия шиштам бо медони чӣ пӯшаш китобо мисли ҷа вақте презентатсия мешидам як шахсе ки дар хонаш китобхона дорад кам хел буд. баъдам хел хулас хел фони базебкати презентатсия карда баъд ба англисӣ шояд намедонам удача гузаштем. Ман ҳеҷ вақт боз айли гуфтам метавонам чӣ гузаштем. Китобо таъсир кардагӣ бошад шояд хела илми ки дар дохилишон ҳаст. Хулас ҳамин хел гузаштем ва айни замон як сол зиёдтар шуд ки дар раванд фаъол иштирок мекунем. беҳад имкониятҳои зиёди хубо гирифтем. бояд бо дар мисол гап мезанем. бале ҳамин кадом намуди дастгирӣ чӣ гуна чӣ чизро гирифтед аз иштирок дар ҳамин барнома? яке аз аввалин қадамош буд бизнес диагностика. яъне ки вақте ки мо гузаштем чанде пас аз донишгоҳи Кембриҷ профессоре ки худаш дар чанд стартапҳо инвеститсия кардагӣ аст бо экзит мегӯем, яъне ки инвеститсия карда бобат қисми худаша фурӯхта буромадагӣ як пирунсол як профессор буд ки дар бораи чӣ тавр
мисол чӣ хел шояд шумо манам дуруст фаҳмед мисол шумо бисёр мекунед ки мисол 5 та идея ҳаст яъне ки навбат аст 5 коре ки метавонем кардан чӣ хел фаҳмем ки аз байни ҳамин кадомиш фоидаи зиёдтару хароҷоти камтар кати тезтар натиҷа мебиёрад яъне ки тонистани филтр кардан аз байни бисёр чизо роҳе ки бояд ҳамин роз интихоб карда ҳамин хел равем ҳамин як хеле як ҳар рӯз 2 соати онлайн кор мекардем бо забони англисӣ такроран яъне ки ҳатман англисиро омӯхтан накун мо азоб кашидем шумо азоб накашед бо англисӣ беҳтарин шахси хоксор ман гуфтам фарқаш нест англисия нафаҳмид ма мехоҳам ёрдам кардан тарҷумони онлайн монед мушкилиш нест шумо гап занед яъне ки забон ҳеҷ вақт барьер нест ҳеҷ вақт маҳдудият ҳам нест хулос ҳам профессор кати кор кардем дар натиҷа маълум шуд ки чӣ кор бояд кунем ки ба навбат ёрдам мекунад як гӯем инструменти хуб дод ки мо то ҳоло истифода мебарем ки яъне ки оянда як фичаи нав мегӯянд чӣ кадом навгони дохил кунем бояд ихене ки ҳамаҳамиро мехоҳам кардан ҳатман баҳогузорӣ карда як инструментҳои махсусе ҳаст ки дар натиҷа мо истифода барем бо казо инами яке аст беҳад чизе ки аз ҷиҳати гӯем фундаменталӣ ёрдам кард дуюмаш менторон имконияте яъне ки аз тамоми дунё нафароне бошад шумо интихоб кунед ки ҳамчун ментори шумо мазмуни ментор нафаре ки шумо омада қати суҳбат мекунед мисли шумо мо шумо шумо метавонед барои ман ментори ҳамчун вай бошед медиа ҳамхел нест ман метавонам рустам ҳамхел фикрам аст ҳамхел маркетинг кардани ҳастем бо казо шумо омӯзгор нестед шумо аз шумо ман ҳеҷ вақт ҳамин корро ёрдам кун гуфта наметавонам аз ментор фақат мегӯяд ки ин хел ҳолатҳо буд кейсҳои ман доштам ё ки ҳамхел одамо карда буданд худат ояндаша интихоб кун яъне ки камтар роҳ балад гӯем тамом ягон хел гӯем ҳа на барои шумо кор мекунад на барои шумо омӯзгор аст ҳеҷ вақт намегӯяд ки дуруст нодурустам намегӯяд ҳамин сабаб яъне ки менторон ва сеюм ин имконияти ки бисёриҳо то ҳоло шиносон мисол гирем ман шахсан баъзе ҳайронанд ки боварӣ надоранд ин иштирок кардан дар ҳама гуна чорабинӣ дар тамоми дунё дар кадоми давлате набошад ва мо ҳамчун даста барои ин интихоб кардем аз ҳама давлате ки рафтан омаданаш шояд мушкил бошад шояд имконнопазир бошад ин иёлоти муттаҳидаи амрико як чорабини беҳад хуб бо нуфуз дар MIT мегузашт умедворам ҳама медонанд ки MIT дар дунё хато накам якум ҷо аст рейтинги дунявие ки аз ҳама донишгоҳи беҳтарин донишгоҳе ки дар ҳақиқат вақте рафта дидем ма фаҳмидем барои чи беҳтарин шояд дар ҳамин мавзӯъ агар лозим бошад суҳбат кунем баъд хулас донишгоҳи технологии Массачусетс донишгоҳи технологии Массачусетс бале баъд як чорабинӣ буд рафтем вақте шояд намедонам нафароне ки хел виза мегиранд вақте ки мо рафтем ҳичи не як форма пур кардем баъд як ду ҳуҷҷати аз мактуб аз ибарди гирифтем рафтем бе ягон савол куҷо меравед ҳамон ҷо окей чорабинӣ аст ҳамхел тамом гуфт қабул шумо рӯи сафед виза approved ҳама хел гуфт касе аст бо даъват кунед яъне ки ягон хел ман ҳис накардам ки гирифтанаш мушкил буд казо ба ҳамин баъди ин рафтем дидем MIT-ро дидем умуман чӣ таассурот бардоштед аз ҳамин иштирок барое ки ва чӣ ба ҳамин лоиҳаи шумо новобаста таъсир гузошт ба худатон таъсир гузошт вақте мара бисёр мепурсанд ки ти натиҷа гирифтӣ ё ки натиҷа пулӣ гирифтӣ не мо рафта пул кати наомадем ё ки инвеститсия кати наомадем инвеститсия гирифта наомадем лекин таассуроте ки яъне ки хел тағйироте ки ё ки ҳиссиёте ки дар дохил гирифтем омада яъне ки бо бисёр қувваву бисёр ҳаракатҳое ки карданд беҳад ёрдам калон кард шояд ман я ду мисола биёрам ки дар он ҷо мисол гирем барои шахсан ман чӣ вай аҷоибиш буд вақте рафтем дар MIT даромадем ба осорхонае ки доранд MIT ки яъне ки ихтирооту навгониҳое ки онҳо карданд он навгониҳое ки дар он ҷо ҳаст солҳои ҳатто ки 50-60 асри гузашта барои ман буданд умуман навгониҳое ки чӣ хел чӣ тавр як ва вақте камтар қачон суҳбат кардем аз он ҷо профессорон будану омӯзгорон донишҷоён қатӣ маълум шуд ки донишгоҳ умуман ақидашон чӣ хел аст фикронишон ҳатман бояд ҳама вақт маблағгузории калон ба R&D бошад ба тадқиқоту навгонӣ бошад пешбурд бошад яъне ки ҳама вақт бояд кор кунем дар болои он ки чӣ гуна навигарӣ 10 соли оянда 20 соли оянда
аз ҳамин рӯз кор кунем. Айнан фикр мекунам аз ҳамин сабаб AI пеш рафт, аз ҳамин сабаб ширкатҳо пайдо шуданд ки мо агар камтар кас хонда бинад хела пеш ин шурӯъ шуда буд. Аз хела пеш нафарон маблағгузорӣ мекарданд, мехонданд, меомӯхтанд, кӯшиш мекарданд. Мо нав натиҷаша истифода бурда шудем, мисли ChatGPT ва дигаро, лекин дар асл шояд баъзе нафарон пир шуданд, кардан, омӯхтанд ки то ҳамин самто омада расад ҳамин чиз. Аз ҳамин сабаб гӯем инсайди ман баъди хулосаи ман омадан кӯшиш кардан барои чи яке аз хелида илҳоми калон дорам барои кори пеш бурдан ҳама вақт пеш аз подкаст омадан кор рафта камтар як кор карда омадам барои чи ба хотире ки як рӯзе мо имконият дошта бошем аз ҷиҳати маблағ ва аз ҷиҳати аниқ мардум ҳаст талантҳо ҳастанд як самти алоҳида бошад R&D шинан кор кунанд дастаи алоҳида фақат 5 сол 10 сол оянда ки чӣ коро бояд бошад ки дар кишвари мо дар дигар ҷое ки ягон навгонае ки беҳад калону хуб шавад. И як дуюмаш ба донишгоҳи Гарвард рафтем ки ҳардушон дар ҳамон ҷо аст. Яке аз аҷоибиш буд ки мо рафтем MIT наёфтем аввал ҷои хандовараш карта Google карта задем гуфт MIT ман мерам иҷа офиси Google иҷаш офиси IBM яъне ки ширкатҳо баъд дарк кардам ки дар ҳақиқат вай як шаҳр аст як шаҳре ки дар дохила ширкатҳо аллакай ҳастанд яъне ки вай донишгоҳ иҷора метиҳад ҷойошон ҳамҷоя ки донишгоҳ омада студентҳо кор кунанд раванд воқеъ яъне ки як муҳити гӯем вай донишгоҳи холӣ нест дар дохилаш ҳама чи ҳаст ширкатҳо ҳастанд воказор як беҳад калон тарабхонаҳо пуранд ҷое ки машқ ҳама чи яъне ки як гӯем экосистема алоҳида аст дар роҳ мегузарад мошиное ки тозакунӣ дигараш як гӯем як давлатчаи хурдакак дар дохилаш ҳамин сабаб яъне ки иншон аҷоиб буд. Баъд хай дар Гарвард мо як аҷоибиш ҳам ин ки мо даромада рафтем то ҳатто ки ҷое ки мардум иша дарс мехонданд аҷоибиш ҳам ягон кас моро напурсид ки киҷо ту ки ту мехонӣ намехонӣ яъне ки мо рафта лексияе ки ҳозир гузашта шудааст дар MBA Гарвард даромада хиштим бо фаҳмидем ки мо шояд камтар халал мерасонем баъд амонат буромада рафтем китобхонаҳошон рафтем яъне ки ҷое надаромадем як кас нагуфт ки ту киҷо медорӣ аз киҷо омадӣ яъне ки беҳад вай ҳам як шаҳре ки халон буд. умуман дар натиҷаи ҳамин иштирок қариб ки 1 сол мешавад дар барномаи Surventure иштирок мекунед дар бораи пивотҳои худи навбат ҳам аллакай гап задед то чанд андоза иштирок дар барнома сабабгори ҳамин тағйиротҳою дигаргуниҳо дар лоиҳа шуд? бале чунки махсус ҳамин дар барномаи Surventure яъне ки ҳама гуна барномае ки дар самти акселератсия кардану инкубатсия кардани стартапҳо принсипи коришон умумӣ аст дар он ҷо беҳад асос ҳамин яъне ки тавонистанд ки даста ҳамин дуруст дарк карда бисёртар ҳамин гӯем хел вай шавада тағйирпазир бошад тезтар тавонад вай пешбурд экзекюшн дурусттар карданаш ва казо бо як имконияти дигаре ки ногуфта намонад мо ҳамчун продукт мисол аз Surventure гирифтем мисол гирем чанд моҳ пеш лоиҳаи консултатсионӣ буд барои мо навбата пешбурд карданаш маркетинг реклама карданаш мо бо як дастаи хуби Бобо IT компания Бобо ки онҳо маркетинги моро то ҳозира кӯмак мекунанд мо чӣ кор кардем мо лоиҳаи якҷоя кардем се тарафа Surventure навбату баъд Бобо баъд ҳама гуна хароҷотҳое ки дар он ҷо буд барои маркетинг кардан аз тарафи Surventure пӯшонда шуд. бале яъне ки як имконияте аст ки вақте ки ту қисми Surventure шудӣ яъне аъзои Surventure шудӣ ғолиб шудӣ гузаштӣ дастгирии лоиҳаотам бошад яъне ки барои лоиҳа пеш рафтан дархоста кардӣ дастгирӣ кардан ширкатҳои консалтационӣ бисёр ҳастанд онҳоро интихоб мекунӣ қайчон кор мекунӣ пардохтша бошад аз тарафи онҳо мекунӣ як имконияти хуб аст яъне ки барои чӣ ки бисёр вақт мо чӣ мегӯем маблағ дар ҳақиқат маблағ дар кор барои ин корро кардан яке аз роҳҳош Surventure кӯмак метавонад кардан ба ғайр аз маблағ албатта боз инҷода бисёртар ёрии ҳамун машваратӣ аст ки ҳам мушовирони хориҷӣ ҳам мушовирони ватанӣ метавонанд яъне ки мо ҳозир мо як лоиҳаи дигарам бо Surventure гуфтушунӣ дорем бо дастаи Surventure гуфтушунӣ дорем ки дастгирӣ кунанд ҷорӣ кардани AI модели худамон барои чӣ ки мо як мушкиле дорем айни ҳол шояд барои бишаро шинос бошанд ҳамин ҳозир мо айни замон
баъзе мисал дар як рӯз ду ширкат реклама Instagram сар метиҳем, таргет мемонем. дар як рӯз ду ширкат метавон нависта ки ман мехоҳам ҳамкорӣ кардан, омада ворид кунед моро, яъне ки ба қайд гиред, кор кунем онбординг процессшан. лекин ин чиз вақте меравем на рӯйхати вай доранд, чӣ пешниҳодҳо хизматрасонӣ доранд, нархаш чӣ тайёр нест. яъне ки ҳоло ширкат ба зинае нест ки باید цифровизация کنی تست. همین سبب بعضی وقت 2 روز میکشه که در این سمت ایرج ما یordam میکند که رفته قطعشون شیشتن نوشتن. خب این چی خدمتتون دارید ها نرخش خیلی نرخش هر خیلی دیگه نباید باشد. شما 3 نفر باید با یک خدمتتون شما 3 خیلی نرخ گذاریتون باشد. یعنی که قشنگ کار میکنه با کازار یک سیستماتیزاسیا کرده لوگوتیپ ندارند. یعنی که همه چیزا کارو خیلی وقت میگیرن. 1-2 روز وقت میگیرن. اما برای که تست پیش رویم باید تست تونیم کنیم چیکار کنیم با سیستم وارد کنیم و علاقه چیکار کنیم کارو سر کنیم. این مشکلی که به نظر میرسد ما گفتیم یک مدل سازیم که با یاری AI پورا در 5 تا 10 دقیقه بازم فقط که با چیز است ما نمیدونیم که کار میکنه نمیکنه یعنی که تو چند روز وقت کم میتونن کردن که باوری ما هست که همین کارو کرده است مدش میبریم در دنیا هست این علاقه یعنی چیزی وای نیست نو نیست اختراعی نو نیست همین برای کار کردن ما درخواست کردیم علاقه جواب گرفتیم که دستگیری میکنیم یعنی که خرجاتی که به این کار میشد گفتی شما ما فکر میکنیم از تاجیکستان یگان دست اگر یافت شود از ازبکستان از قزاقستان اختیاری ما است شرکت ها و رویخت ها هستند خیلی ما هم صحبت میشیم و کسی که باور کردیم که در حقیقت میتونن یاردم کرده در همین قسمتش با اون شرطنامه میکنیم با اون با ما امین برای وارد کردن ساختن کمک میکنن و پرداختش از طرف سرویجر بهترینه این امکانات خیلی خوب است خصوصا مسئله تکنیکش اگر که پروسه میجا سوال به میان میآید که برای چه مدل های موجوده را استفاده نمیبرید محض مدل الهیده را ساختن نه شاید کمتر درست فهموندم ما هیچ وقت از مدل الهیده ساختن شروع نمیکنیم ما کمتر حساب کردیم علاقه است $250,000 برای سرشویش مبلغ در کار نه این نیست ما اولا علاقه ما این کار سر کردیم اینه که استارتاپ یعنی که برای با هم فهمو شود ما حاضر یکی از کارهایی که با مشکلی که حل باید کنیم در تاجیکستان قرغیزستان قزاقستان حتی که در آذربایجان هم ما تحقیقات گذراندیم زیاد شما را تا حال با زنگ‌ها است با قیدگیری این هم یک مشکلی دیگر یعنی که ما گفتیم بیاید با پارتنرانی که ما داریم میر چند تا نام داریم اونها را قطعی ما کار میکردگی ما با زنگ‌های شما جواب میدیم یعنی که بسیار وقت میرید نیست هیچ کس کارخانه خورد خودش جواب میتید و دندونه مولجه کنه که جواب تید بعد و کذا به هر سرویس بزیم همین سبب ما گفتیم همینا میکنیم با این کارم کردن آیندهش همینا میتونیم چور کنیم با AI ذهن سونی که استفاده بریم کم کنیم لیکن برای این کار کردن هیچ وقت این شروع کردن نکنید هیچ وقت از مدل خودت ساختن شروع کردن نکنید درسته ما چیکار کردیم ما گفتیم یک نفر میگیریم دو نفر میگیریم از یک سیستم اوپن سورس است و نصب میکنیم خودمون انسان با انسان صحبت میکنن از همین شروع کنیم دیدیم که در حقیقت برای مشکل حل میکنیم کارخانه تیارم برای مبلغ پرداخت کنن دیدیم که پیشروی هست ترکشن میگیم ما مبلغ رو با ما زیادتر شدن میگیره ما اساسی چیکار میکنیم مدل بعد استفاده میبریم تا بودگیشه بعد روستان میدونیم که در اینجا مثلا بسیار مدل علاقه هستن که با در اساس اوپن سورس هست و با هم خودی ما استفاده میبریم عین حال شاید ما یک خیلی API استفاده بریم که پرداخت کنیم برای هر یک توکن در اولی کار بعد آیندهش دیدیم که اگر که در خط کار زیاد شد اینجا با فکر پرستای ارثمتیک تکنولوژی که نو اگر خواهیم کردن دیدیم خراجات زیاد است میگیریم خودمون میکنیم اوپن سورس استفاده میبریم و پیش میبریم آذر موضوع خیلی جالب را کشیدید که نه همه شرکت ها آمادن برای رقمی شدن چی چیز با آنها خلل میرساند گپ در سر آن میرود که اینترنت یک چند ده ساله شد که موجود است خصوصا در تاجیکستان اگر همین 20 سال اخیر هم گیریم تا این آن درجه اینترنت هست بعض تشکیلات و شرکت ها استفاده میبرند اما تو رفت من دیده ایستادم که تا حال هم
نوبسته از اون که همون درس های اینفرماتیک در مکتب هست، در دانشگاه هست و دوی محتواش قریب که فرق نمیکنه، تغییر نیافته است که کامپیوتر از چند قسم عبارت است و چگونه برنامه دارد و غیره و هکذا. مشکل در این است که برنامه تغییر نمییابد، یا اینکه صفت تعلیم نادرست است، یا اینکه چیز سبب است که ماهیت همین رقم کنونی رو قدر خوب نمیفهمند. بسیار شرکت ها قبل از این است که شرکت ها رو انسان ها راهبری میکنند، یعنی که از سطح دانش سواد رقمی و تکنولوژی و غیره وابسته است که آنها درک کنند که در حقیقت همین رقم کنونی یک روند مهم است و روندی که خصوصا برای آنها میتواند که یک فایده ایلاوگی به میان آورد. یا اینکه این هم باز هم مشکلات سری وقتی است و سری وقت نبودن آن رقمی کنونی که ما میخواهیم که رقمی شود لیکن اهالی تیار نیست، یا اینکه برعکس اهالی تیار است و شرکت ها تیار نیستند. چیز مشکل میشود؟ فکر میکنم که شاید اینجا یگان جواب عمیقی خیلی یک درستش نیست. ملاحظه‌ی من در این سمت همین که از دیدگاه ما شخصا، یعنی که با شرکتی که کار میکنیم همچون نوبت بسیار وقت از یکی از سبب‌های شرکت‌ها بسیار وقت شرکت‌ها خیلی کلان نیستن. شرکت‌ها کلان نیستن، از همین سبب بسیار وقت این شاید 2 نفر 3 نفر کلینیک است، استоматология است داخلش و مقصد سطح پیشرفتگی کارخانه‌اش اونقدر زنده بالا نیست. همین سبب یعنی که کمتر ما شاید کمتر سری وقت است، بر وقت‌تر است. از بودگی شما ما اگر عیناً همین طور بگم به فکرم دیگر دولت‌ها که کمتر پیشرفتن رویم این مشکلی نیست، البته این مشکلی حل شدگی است. این یک دیمش چرا میخواد انیق ما فکر میکنیم جگون خیلی سبب یک چیز ندارد. این همین یک در عمومی گیریم یک دسته گیم که در فوتبال 11 نفر باشد همه ویش هر خیلان زینه بازیش تا آندمی که زینه فهمیش و بازی همه خیلی پیش نرود هیچ همچون دسته پیش نمیرن. همین سبب بعضا استفاده برای من و شما و مردم همه گیریم، نه همه این طرف میفهمند میدونند این زمان خودی چی طور کارخانه را پیش بردن، نه همه مثال گیریم از پای برندینگ و از پای گیم همه درست کردنش اویسته اینه که چیز وقت در کار است، شاید کمتر پیش است. این یک دیمش خوشبختانه AI اومد که مشکل برای حل کردن یک برای فهموندن شدنش برای چی ما کار کردنی وقتی که یعنی که چیز 2-3 سال پیش این چیز کردن نمیتونستیم، یعنی که عین زمان میتونیم. چرا؟ لازم سو شرکت است استоматология 3 نفر، یکی از اونها هم صاحبش است، یکی وقت خودشان کار میکنن. خب و نه لوگوتیپ دارن نه نرخنامه دارن و کذا یک جای هست با میتونیم وردم کردن میتونیم چی طور نوبت دید لازم بود در آمدن باید همش پر کنن دستی. این همین مشکلی است. اما میتونیم کردن که مالکه 103 یا که امروز 104 تا میشه شرکتایی که قطعی کار میکنن، یعنی که معلومات دیگر را داریم دیگر شرکت ها هستن. ما میتونیم که چور کنیم سیستم ریکامنداسیونی سازیم که اگر استоматология نو خودش به قید گرفت در اساس بازار از دوشنبه باشد، از دوشنبه همه آنالیز کرده AI معلوم کنه تقریبا AI هم نیست الگوریتم ساده است که آموخته که پیشنهاد کنند که برادر عزیز این در دوشنبه 80% خدمترسانی ها من اینوان نرخ میلیونی اونها نرخ هیچ کس هیچ وقت نشون نمیتونه نرخ میلیونی اونها این هم خیلی است. اگر تو همه رو داشته باشی کنوپکای اوکی پخش کن تمام. نه نویس نه هیچی نه. مثال عادی دوم لوگوتیپ نام شرکت رو نویسید، سرعت رو نشون دهید، AI خودش پرسید کرده همه سامان تیجی می‌دارد، مینا تیجی می‌دارد، لباس در آمده صحیفه‌شون گفته یافته معلومات شد. معلوماتی مشخص درباره کارخانه، ما کارخانه سال همین تشکیل شدیم و کذا گنراتیو AI پر می‌کنند. لوگوتیپ هم چت جی پی تی همش قریب تنظیم لوگوتیپ می‌سازیم انتخاب کنید از سه تاش کدامش می‌خواید. یعنی کمی کار کردن اوکی داله مرحمت پروفیل شما اومده شد، یعنی کمی کار کردن امکانیت هست. یعنی که ما میتونیم با این راه کمتر همین وای تزونیم گویم گزارش از اتاپی گویم زینه 1 به زینه 4 که همه علاقه گویم همه چیزی بازی بو خوب و خدمترسانیشون فهموی و لوگوتیپ داشته باشن موکزل. یعنی در این صورت ذهنی سونی اون قسمتی کاری که همون نفر باید خودش اجرا کنه و جای آنها اجرا کرده. بله. تنها همین کارو کردنیم. خوب
اگر که عموما در همین ساحه آیتی در تاجیکستان رشد کردنش را اهمیت دیم، با این اون درجه رشد کردگی است. نمیشه بگیم که ما از دنیا قفا مانده ایستادیم یا اینکه تکنولوژی هایی که در بعضی کشورها هست در ما نیست. در این زمان همین ذهنی سونی هم تاجیکستان یک بار به شرافت بعضی شرکت ها فرض کن نفران هستند که کار و فعالیت را پیشبری میکنند و یکی از کشورهای شد که سهم خود را گذاشته ایستاده است در رشد سیاست اداره ذهنی سونی خصوصا یا اینکه در رشد خود همین تکنولوژی. اگر که از همان زمانی که نو شما کار را آغاز میکردید با همین تا امروز اگر که اهمیت دیم، شما چگونه همین رشد را تغییریابی همین ساحه را ارزیابی میکنید تا آیا ما توانسته ایستادیم که هم قدمی زمان باشیم و چی کار کنیم که از دنیا قفا نمانیم؟ пешравӣ ҳаст, аниқ мушоҳида мешавад ва ҳама вақт пешравӣ бо як бори дигар шояд 10 бора ҳам такрор шавад. ҳама вақт вобаста аст ба инсон, ба маҳорати ӯ, ба илму, ба саводи вай. То чанд роза пешна, яъне ки ҳама вақт инсоно гӯем шояд равшанфикро одамои хеле мекашанд пеш ва дигарон аз пайи ваё мераванд. ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки пешравӣ ҳаст ва асоси пешравӣ якумаш ки хоҳ нохоҳ интернет доступ ҳаст, ҳама чӣ мебинем, медонем, меомӯзем. ҳозир ягон хел барьер нест ки ягон хел маҳдудият нест ки он чизи омӯзи онлайн ягон ҳар чӣ хеле хоҳӣ илма омӯзеву донишгоҳ хониву воказор. ин як. дуюмаш фикри шахсии ман барои пеш рафтане ки бо тезтар, бо хубтар, ман бисёр вақт чанд ҷури чорабинам чиза гуфта гузаштам ки ман фикр мекунам потенсиали калонтарини кишвари мо шояд аз они ҳама, лекин мо ҳатман бояд хел асос гирем инсонора, нафароне ки продуктҳо месозанд, лоиҳаҳо месозанд, ки ман боварӣ дорам ки барои ман яъне ки мақсади яке аз миссия дар зиндагӣ ки мисол гирем ман мехоҳам дидан ки Тоҷикистон баъди 50 сол бошад як давлате бошад ки юникорнҳо як 5 та 10 та як ширкатҳои калонтарин дар ҳамин ҷай сохта офарида шуданд. яъне калакай мисолош ҳаст. офарин ба дастаҳои мисли алифу мисли зипл ки ба ҳамон самт хонухо аз мо пеш рафта истоданд. бисёро дигар ҷавоно мебинанд ки дида бо дониста ҳамин чиза воям кӯшиш мекунанд. ин ҳамин хел беҳад сода ҳамин тавр кор мекунанд. яъне ки як дар инсон дар дохилаш як чизе ям гуфта намешавад кай дар мегирад, чихел ки як чизе хел равшан мешавад ки як лампочка дар гирифт дигар ба ҳамин хеле мушкил аст ваи хомӯш карданаш ва мераванд бисёр мушкилӣ нигоҳ накарда, маблағ ҳаст нест нигоҳ накарда кӯшиш мекунанд ки пешравӣ шаваду ягон хел лоиҳаи калони бузурга созанд. яъне ки потенсиали мо дар шояд экспорти мавлу маҳсулот не, дар экспорти продуктҳо бошад, дар лоиҳае ки калонтарине ки инвеститсия калони мебиёранду зиндагии ҳама хеле хуб мешаваду шояд дар инҷа OpenAI офисаш бошаду касе набошад хоҳан ҳаминҷа омадаву шароити хубтарина дар инҷа дошта бошанд кор кунанд. ҳозир шумо як чизро қайд кардед, ба фикри ман ҳам як бо саволи навбатӣ пайваст карда истодааст. он ки ҳар яки мо бояд ки дар болои маҳорати худ кор кунем, дар болои сатҳи дониши фарз кардем аз ҷумла насли ҷавон кор кунем. вақте ки шумо ذهنی سونی رو اینجا یادآور شد، حاضر دیده ایستادیم که یک گیم نه اینکه خطر بلکه یک ترس، بلکه یک وهم، حتی گفتم که از جاگیر شده است در زمین بعضی نفران، خصوصا نفران سن سالشان کلانتر که جوانان نسل آینده با یاری ذهنی سونی برعکس تنبل میشوند و سطح دانش و سطح ملکه و کسبیتشان شاید که کاسته شود. آیا همین چیز رو شما خصوصا در ساحه آیتی دیده ایستاده یا نه؟ مثلا یکی از مثال روشن وایب کدینگ است که با یاری ذهنی سونی حاضر همه خوب همه خوب میشه اگه نقل کنید برای که آیا همین چیز چگونه تاثیر رسانده ایستاده است به
сифати донишу малакаҳои насли нави корбарони интернетӣ ва хусусан барноманависоне ки шумо бо онҳо кор мекунед ва оё мешавад ки ин чизро ба фоидаи кор равона кард? бисёр ширкатҳое ки хеле калону бузургу пешрафта назар доранд ки вайб-кодингу яъне ки промпт инжинирингу ва казо ин чизе ҳаст ки ҳатмӣ аст аллакай ва мо инҷа бошад фикр дорем ки яъне ки хавф дорад ва казо ин як яъне ки аз нигоҳи ваё камтар омӯхтан накор аст ба фикри ман бинед шояд онҷо нафарони зиёд дар ин самт яъне ки илми зиёд доранд агар ин хел суҳбат кунанд яъне ки шояд ягон асос доранд як шахсан мо бошад дар дохили навбат танҳо веб-кодинг аст ягон ҷои махфиш нест 100% яъне ки мо истифода мебарем курсори AI шахсан ман аз пеш аз паскат омадан рафта як масъала як фичае ки барои истифодаро бовардан накор буд бисёр вақт мешавад истифодаи тестие ки маълум аст ки барои тест кардананд шояд дигар продуктор омада мехоҳанд дидананд ки мо чӣ кор карда истодаем мара ҳам антохус омаде яъне ё мушкилиш нест дар кор бошад мо ҳам хел презентатсия карда нишон метиҳем чунки мо мехоҳем ки ҳамин саунд пурра рушд кунад яъне ки дар он ҷо баъзе аккаунтҳое ки ваян ҳатто ки умуман маълум аст ки нолозиманд онҳоро барои тоза кардан як фича дигар дар кор буд рӯйхат кардан накор бовардан накор онҳоро ва ҳамин саҳар дар 15 дақиқа коре ки шояд як 2 рӯз гирад шояд барномасоза нафаҳманд қисми бэкэндаш қисми фронташ дар React қисми фичаро ҳамин чиз дар бировардан бо казор дар релиз сервер партофтану дар Git ҳама ҳамин чиз 15 дақиқа яъне ки вайб-кодинг яке аз хулосаи асосие ки айни ҳол ман дорам мисол ки курсори AI касе ки барномасоз бошад ман масъала метавонам истифода баред санҷед ҳатто ки бояд ройгонам дорад як доступи ройгонам дорад истифода зиёд кифоя аст ҳамон чиз беҳад барномасоза короша ва мекунад сифаташа хубтару баъд метезонад асос метезонад шояд сифаташ хуб нашавад агар ту промпти хуб нанависӣ лекин аниқ коре ки мисол як ҳафтаи аст ту метавонӣ дар 1 соат кунӣ барои сартаб аз ҳама чизи зарур ҳамин ки айни замон мисол Суроб барномасози яки хуби мо вай ҳозир ҳам фронт менависад ҳам андроид менависад чаро чунки веб-кодинг промпт инжиниринг мушкил нест яъне ки беҳад гӯем як нафар дар дастат аллакай кори гӯем зиёда дар хурду ва ҷои 2-3 нафарам иҷро карда метавонад ягон мушкил нест ман баъзе вақт то ҳола барномасозӣ барои ман хеле писанд аст метавонам бегаҳ 1 соат 2 соат ҷудо кардам барои ман фарқ надорад кадом вай аст стек аст чӣ аст метавонам чӣ коре набоша иҷро кунам айнан ҳама ҳамин корро метавонам борим аст касе истифода бурдааст инам мекунам не ки хонухо барномасоз ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд мегӯяд ин нодуруст аст ин дуруст аст ман фикр мекунам на ин хел аввал бояд ҳатман вай истифода барӣ чунки дар нигоҳи бизнес процессҳо беҳад ин чиз метезонад корро хуб мекунад як дуюмаш не ки ин маъни онро надорад ки ту бояд наомӯзӣ ин маъни онро надорад ки ту чизи коди нависи ту бояд умуман нафаҳмӣ ин аниқ нодуруст аст вай навишту нишон ту нафаҳмӣ не ки вай вақте менависа агар ту промпт дуруст нависӣ ту ҳар як саҳифааш ҷудо мекунад кодша ки ин хел буд ман ин хел навиштам агар ту пурсӣ ки барои чӣ мефаҳм як намуд омӯзгори беҳтарин аст ки барои чӣ хел навишти чӣ ба ту вай истифода набурдӣ воқаз яъне ки беҳад ту метавонӣ ҳам кор кунӣ ҳам омӯзӣ воқаз ягон мушкиле нест ва ҳамчун барои нафарои калонсол ман ягона ҳозир чӣ гуфта метавонам шахсан аз нигоҳе ки ман ҳамчун падар духтарачам ки 4 сола зиёдтар хавф ҳоло ман надидам хавф лекин аниқ ёрдамаша дидам чунки ҳар бегоҳ пеш аз хоб рафтан духтарачам мегӯяд ай медонад лака мегӯяд дада биёяд аз каска афсона ва медонад ки ман бо ёри AI мекунам медон чӣ мегӯяд париваш и Элиза имрӯз бигзори хел бошад париваш и Моанна имрӯзи хел бошад яъне ки ва аллакай афсонаша худаш ихтиёр мекунад яъне ки пешниҳод мекунад ман мегӯям бо промпт менависам сказка про париваш и Элизу на 10 минут с посылом того чтобы она узнала что такое добро и так далее погаш мешавад что такое искусство яъне ки ман контекст метиҳам чтобы вай ҳар дафъ мавзӯи наво омӯзем воказо что такое танцы что такое рисование что такое дружба яъне ки ҳар бегоҳ 10 дақиқа лозим китоб нахарам ҳар дафъа китобе ки гӯем хеле худат менависӣ ку аҷоиб ба ин хотир яъне ки танҳо мавзӯи фақат хубиша дидӯстам не ки хонухо хафош ҳаст не ки барои хафош яъне ки маълумоти шахси мо дигар ҷо наравад дар ин мавзӯъ метавонем як подкасти алоҳида бошад не ки хушбахтона ин чизо ҳеҷ вақт
бевай нестанд ки беидора беназорат сохторҳо ҳастанд давлатҳо ҳастанд ширкатҳо назорат мешаванд ҳеҷ вақт ширкатҳо ихе корро беасосу бенатиҷаи бад намекунанд ҳамин сабаб хушбахтона ҳозираш фақат хубиша дар карда шуда дуруст шунавандаҳои азиз шумо ба хайр бошад умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед Сегодня я дежурная по городу. баҳорӣ ҳавои як хавфу хатари дигараш маро кам беш нигарон мекунад. Як суҳбати дигар доштем дар бораи ҳамин вайб кодингу дигар. Шумо онҷо қайд карда будед ки кадом як таҳқиқоте ҳаст ки нишон медиҳад агар ки худи шахс касбӣ бошад, яъне сатҳи касбияш баланд бошад, кори вай метезонад. Лекин баръакс агар ки навкор бошад, нав омӯхта истода бошад, худаш намедонад ки чӣ кор карда истааст, пас кори вай баръакс сустар мешавад бо ёрии зеҳни сунӣ. кораш ҳамин хелам тезтар мешаваду, лекин фаҳмишу пешравӣ шустар аниқ. Яъне ки агар мисол ҷуниор боши оли коде ки вай менависад нафаҳмӣ, неки як бор дигар, яъне ки агар аз инсон вобаста ҳамонам нависад, агар ту фаҳми воказор хай хону худ дар зина аввал ман то ҳоло вай хел flexible фикри ман, яъне ки хел не ки ҳеҷ вақт аз вайб кодинг сар кунӣ, аз истифода бурдани курсори AI, агар оли ҷавон бошӣ ту ҳаракат карда, мисол гирем Python забону омӯз пура як ду пет проектҳои хел намунави соз худа фаҳм ҳамаша дохилаша, баъд оҳиста гузар ба чӣ ба истифодабариш қадам ба қадам. Яъне ки ман фикр мекунам ҳатман хонуҳо бояд илм, яъне ки мақсад инсон бояд дарк кунад ки аз кори карда шудааст ва ҳозир илм гирифта шудааст, яъне ки бо хубтар шуда шудааст. Агар ҳамин чиз набошад, аниқ вай кор нодуруст аст. Як масъалаи дигар, агар ки боз баргардем ба навбат ва коре ки шумо мекунед, шояд ин чизе ки ман пай мебарам ва мебинам ки вақте ки ширкатҳои ватанӣ ягон хусусан ширкатҳои калонтар бошанд, вақте ки ягон барнома харидорӣ кардан мехоҳанд, вақте ягон хизматрасонӣ харидорӣ кардан мехоҳанд, нисбати ширкатҳо ва маҳсулотҳои ватанӣ он қадар ҳам назари боваришон нест, эътимоди хуб надоранд. Нисбати навбат ин чӣ гуна аст? Вақте ки шумо платформаи худтонро пешниҳод мекунед, вақте ки имконият доранд ки платформа платформаи шуморо харидорӣ кунанд, хизматрасониашро, ё ин ки платформаи хориҷиро, онҳо чиро интихоб мекунанд ва чӣ кор бояд кард ки эътимод зиёдтар шавад? савол ба фикрам шумо аз байни 1000 та 10 таша вай карданд. Чин дид саволи беҳтарина. این چیزا ما از یکم روزی که وقتی که ما چون لیو کی کالیبری کار می‌کردیم این چیز بود. اگر خیلی نگاه کنیم 8 سال پیش حاضر خیلی علاقه است مردم یکمش که قریب که چیزا من درک نمی‌کنم خوشبختانه و یک مثال دیگه ببینیم سو حتی که بانک‌ها هم زحمت داده باشه بانک‌ها قریب که خیلی نیست که خرن در اول قریب همه می‌خریدن کادو بانکی نپرسید انیق ما باور دارم که در تاریخ اول خریدگی است از خارجه من برنامه وایشم همین الکترونیش هم وکزا لیکن عین زمان قریب همش اون رو چیکار کردن از نو نویش کرده خودشون نوشتن دسته دارن وکز اینکه علاقه چیز خیلی خوشبختانه در سطح شرکت‌های کلان بین رفتگی است همه میدونن که این هاوس بهترین راه است شاید گرانتر باشد شاید دیرتر نتیجه دهد لیکن در داخل نوشتن این یک خوشبختانه اگر درباره نوبت باشن این هاوس یعنی که در داخل خودی هم شرکت خودشون بله خیلی این تاجیکستان است داخل است یعنی که شرط نیست در داخل بسیار کیسه هستن که در داخل هم نیست دیگر شرکت همچون این هاوس هم کمتر موای خیسون میبریم آوتسورس هم بسیار است یک مشکل ندارن یعنی که شرط ها میکنن دسته در دیگر شتگی است با اونها کار میکنن این هم وای نیست اونقدر فرقی کلان ندارد درباره نوبت باشد اونجا که ما علاقه در داخلش بهت بسیار همه چیزی اینه که ما میدونم که چگونه هستن لایه‌های کلان خارجی
ҳаст Sonline, ҳаст uClient, ҳаст DKG, ҳаст Altage Ayuman. ҳамашонро ба хел медонем дар дохилшон даромадагӣ ҳастем. Агар ӯзи дизайни Ҳасанҷон кушед, агар ҳар яке ва чӣ фича доранд хел пури ва скриншотҳо ҳамаш аст. ин ки кори мо ин чиз аст ва айни замон дарк мекунам ки онҳо аз мо хубтаранд. Яъне ки ҳақиқати гап ягон ҷои баш нест. Онҳо аз мо хубтар аз нигоҳи имкониятҳое ки ба ёд доранд. ин чиз яъне ки ҷои вайш нест, ягон ҷои радкуниш нест. Лекин мо чизҳое дорем ки онҳо доштам наметавонанд, лекин надоранд. Мисоли оддӣ ҳозир ҳама гуна конкурентҳое гӯем ки хориҷакӣ ҳастанд медороянд, ягон то онҳо SMS-аш кор намекунанд. Яъне ки ягон то онҳо наметавонанд ки офлайн SMS-ро равон кунанд, аз сабабе ки SMS-шон гарон аст доранд. Яъне ки ширкати иҷобудагӣ барои ҳар як SMS 10 дирҳам 20 дирҳам намехоҳад супордан. Аз они мо ройгон SMS-он. ин як, яъне ки барои мо дар иҷобудан, яъне ки афзалияташ ҳамин аст ки мо барои ҳама ширкатҳо метавонем маълумота ба мизоҷу аз вайо гирифтанша ҳатто ки ройгон таъмин кунем ва бисёри онҳо бисёриш ҳатто кор намекунанд. Ман ширкатҳо медонам ки ҳар моҳ мо агар 500 сомон бошем ва ё 2000 сомон месупоранд, лекин ҳатто ки SMS-шона мегӯянд ки ҷонгир ман пулшо метавонам биё кардате ки кор намекунад дохил. Ва ҳамин хел маҳдуд аст ки фақат SMS-ҳои бигӯем Россия кор мекунад. Аз Русия ки ва ҳар якташ бо пули гаронтар. Яъне ки ин хел маҳдуд ҳаст. Як дуюмаш сиб телефония. Яъне ки зангҳо ки ширкатҳои занг мезанӣ мисол 44 600 2000 рақамҳое ки вайско корхона бисёр таъсир мебаранд. Ҳамун чиз сиб телефония ном дорад, яъне ки дар ширкат вақте занг мезанед интизор шавед, яки 4 нафар оператор бо указо ҳамин зангҳоро идо куниш хориҷаҳо ягон таш надоранд. Барои чӣ ки дар Тоҷикистон ин зангҳо аз хориҷ ё ки омадан ё ки рафтанаш маҳдуд аст. Яъне ки ҳеҷ нафар ягон нафар дигаро сиб телефония мисли мо кардан наметавонанд. ин дуюм. Ва сеюм аҳам асос мо ҳаминҷоем. мо ҳаминҷо мо ҳар як партнёре ки аз қариб мешиносам суҳбат дорем, кор мекунем, яъне ки мо рафту омад дорем. Мо гӯем нетворк дигар аст. ин хел чизе ки харидию якдигарро намешиносем як чиз вақте ки дар дохил аст. Мо ҳамавақт бо аслан масъалаи асосиш мо ки стартап ҳастем, мо ҳамавақт бисёришонро мепурсем ки яъне ки чӣ мушкиле доред бикунем. Мисол ҳозир яке аз мушкил аст ёфтанд чӣ дар система намерасад, яъне ки мо фичаи нава кӯшиш мекунем аз мардум гирем, аз корхонаое ки мо истифода мебаранд гирем, ки гуфтам вая кунед таърихи муроҷиатҳо история балез дигӯем. Яъне ки ҷонгир рафт сеюм бор омад, аллакай мо донем ки дуюм бор чӣ мо навиштем, чӣ мушкиле буду, якум бор чӣ. ҳамин чизе ки 4 кас гуфтанд гуфтем аҳа мекунем ки то онҳо розӣ бошанд, хурсанд бошанд, яъне ки мо аз онҳо фикршонро пурсида амал мекунем. Дигар лоиҳаҳо берунаи хел намекунем. Яъне ки гӯем ҳақиқат аст ки хонахои лоиҳаҳо мисол онҳо 10 сол 15 сол онҳо гӯем миллион маблағҳоро аллакай сарф карда сохтанд. Мо гӯем дар зинаи нав дуюм бошем ва мумкин дар зинаи 27 30 байни гоҳ накарда мо рафта шудем. Мо аниқ медонем ки мо ҳам ба ҳамин ҷино мерасем. Ва асос мо камтар хонахо бизнес модели дигар интихоб кардем ки мо аз онҳо фарқият дошта бошем. Мо яъне ки мақсади мо Ӯзбекистонам рафтанд соли дигар, соли ояндааш Қазоқистону Қирғизистонам рафтанд ва мо тонем қати онҳо чикор кунем, рақобат кунем. Яки рақобат ҳеҷ вақт ба нарх намешавад, ба пул намешавад. Рақобат ҳеҷ вақт ба маркетинг шояд биёяд, яъне ки бо танҳо бо карда намешавад. Рақобат дар гӯем фичаҳое дошта бояд боше ки аз дигаро фарқ кунӣ. За ҳамин сабаб яъне ки аз ҳозир мо кор карда шудем ки мо донем ки бо ҳамин кор унҷа рафтем мо фарқ дошта бошем. Мо хубтар бадтар не, мо фарқ дошта бошем. Ки як нафар ин интихоб кунад, бо ягон сабабе моро интихоб кунад дигараш. Тамом. ҳозир як масъалаи дигаре ҳам ҳаст ки бо ҳамин ин хаус гӯем кор кардан ё ки ширкатҳои ватаниро пеш бурданаш таъсири зиёд мегузоранд. Ин сатҳу саводу сатҳи умуман таҳсилоти IT дар Тоҷикистон аст. Умуман шумо ҳамин соҳаро чӣ гуна арзёбӣ мекунед, чӣ гуна мушкилот дорад, чӣ гуна имкониятҳо дорад ки фарқ мекунонад ё ки афзалиятҳое дорад умуман соҳаи омӯзиши кадрҳои нав дар соҳаи IT дар Тоҷикистон? фикри ман ки дар ин самт хеле мо бояд кор кунем. Хеле бояд ки яъне ки ман мушоҳида кардам. Мисол гирем офарин ки дарсҳои зеҳни сунъӣ дар мактабҳо ҷорӣ шуда истоданд шаванд беҳтарин. Ва ҳамин баъди ҳамин ҷоро ман дидану хондан хулоса кардам ки яъне ки мо худамонро ҳаракати бисёр надорем. Шахсан ман чӣ кор кардам ки дар ҳамин самт ҳамин чиз хубтар шавад.
ягона коре ки мо кар мекардем карда шудем ки инаки ҳамин сола мо бо ҳамроҳии Livoskul, IT-ран, Humolab, Hum Академия нихтараш 200 нафар омӯзондем, ҳозир 150 нафар зиёдтар шуд. Ҳаминам бо дастгирии Берди як лоиҳаи дигар доштам ки 200 нафар ҷавонро омӯзем дар самти IT ки пурра ҳамаш ройгон буд. яъне ки дастаи дарс аз Hum Академия омӯзгорошон буданд, муҳити онҳо буд, мо қисмати проект менеҷмент, маркетинг ҳоказор, IT-ран, ҳама каса 3 нафара, 3 дастаи якҷоя, мақсад як чиз омӯзондани 200 нафар ҷавонон. ин корашро карда шудем, лекин ман фикр мекунам ин кифоя нест. ҳамин хеле тағйироти дар бардан кор аст ки дар ҳамаи мактабҳо, дар ҳамаи донишгоҳҳо барномаҳо иваз шаванд, хубтар шаванд. лекин хайқи ман мебинам, мисол гирем дар ҳатто ки мактабҳо низ забонҳои барномасозӣ ҳаст бо казор. ин хуб бо метавонад бо хубтар шудан мақсади гапи ман. Вале лекин дар донишгоҳҳо беҳад зиёд кор кардан мекунад. дар мактабҳо ман фикр мекунам аллакай хеле дастҳо хуб кор кардан ҳаст. намедонам ки муаллифҳошон бошад, лекин аллакай дар мактабҳо барномасозиву дигар чизош, яъне ки то синфи 11 ман фикр мекунам фундаменти хуб метим азияти ҳама фанҳо. яъне ки баъд донишгоҳ рафтан гапи калон аст якоя бора ки рафта онҷа мисол гирем аллакай бояд бо сахттар шавад ку зиёдтару бо хурдтар омӯзем. лекин дар баъзе ҳолатҳо шояд забонҳое ки омӯзем ки умуман истифода набарем. яъне ки дар сатҳи донишгоҳ ман фикр мекунам хеле тағйиротҳои дар омӯзиши IT-ву дизайну намедонам ягон донишгоҳ интерфейсҳоро дарс медиҳад ки не ба фикри ман не UI UX шояд набошад. лекин мо қариб яъне ки дизайнам як самти алоҳидаи калони дигар аст. хуб нест бо казор яъне ки ҳамин сабаб донишгоҳ фикр мекунам ки дар ин самт мо хеле бояд меҳнати зиёд кунем ва ки дар натиҷааш хонандагон донишгоҳ вақте ки ҷанбаст хатм расониданд кор рафтанд аллакай аниқ гӯем ки бояд дар 4 сол медонед ки кӣ шудан мумкин аст дар 4 сол. дар 4 сол агар дуруст роҳ нишон тиву талаб куниву равад беҳад вақти зиёду беҳад инсонӣ беҳтарин агар дуруст равад аниқ мидл шуда баромаданаш мумкин. бо дар онҷа бо чӣ хел бахшиш агар сухантона гирифтам ки дарсу бо корам яъне ки ҳамин хел бояд бошад комбайн кардан хел донишгоҳ бо ширкатҳо кати бисёртар кор кунанд ки дар раванди дониш хонданашон аллакай дар дохили вай корпоративна культура даромадаву кор кардаву омехта бошад. анамон вақт беҳтарин натиҷа медиҳад. инҷо баъд худи ҳамин ҷараёни таълимам шояд ки тағйир ёфтанаш дар кор аст, хусусан бо назардошти пайдоиши зеҳни сунӣ. бале боз ҳам вайб агар ки ба мисоли солҳои пештар агар ки муаллим танҳо вазифаи хонагӣ диҳад ки масалан ягон скрипти кӯтоҳак навишта биёр ки фалон кор иҷро кунад ва донишҷӯ равад ChatGPT навишта диҳад, боз ҳам сифати таълим пасттар мешаду баландтар не инҷо. 100%. яъне ки аниқ бояд процессу дигар шаванд. яъне ки вазифаи хонагӣ додан ҳозир савол аниқ савол, яъне ки гуфтан дар кор нест мисолор, лекин ҳозир ман намехоҳам ки ҷаноб баҳои ду гирада барои мин. яъне ки вазифаи хонагӣ гуфти шумо ин ҳамагӣ 1-2 дақиқа шуд ки чиз, яъне ки вай бале боз мешад гуфта ки падар модар хоина оила, лекин яъне ки ҳеҷ кас вазифаи якдигараша ване ба ода аниқ бояд гирад кунад. яъне ки мо бояд систематиш нигоҳ кунем ку яъне ки бояд ихе ки бошад, яъне ки чӣ хаффоро мо хурд кунем аниқ бояд камтар процессу иваз шаванд. бале хай ҳозир ҳамон падару модаро ҳам бисёр вақт аз ChatGPT истифода мебаранд то ки вазифаи хонагии фарзандашонро худашон фаҳманд ки чӣ хел ҳал кард. шояд нафаҳманд охира вай намехоҳад ки нафаҳмад чӣ мекунад, маҷбур фаҳмода ё дода гирифтан. бале инҷа бале ман ҳам чиза бисёр фикр мекунам, ҳолате расидагӣ аст ки ба замони расидагии маниқтараш ки бояд ки бо амал бисёртар пайваст карда шавад назария, то ин ки танҳо як вазифаи хонагӣ нашавад, балки агар ки бо ширкатҳо агар ҳамкорӣ кунанд донишгоҳҳо, шояд ки аллакай вақте ки пеши шумо фарз карем донишҷӯ мебояд барои ягон сабақомӯзии дигар шумо вай дигар хел меомӯзонед назар ба муаллим. барои шумо муҳим нест ки вай баҳо мегирад намегирад чанд мегирад, ба шумо муҳим аст ки чӣ чизро ёд гирад, бале кори шуморо иҷро карда тавонад пас ҳамин кадри шумо ки шуд. хай инҷа ба фикрам боз ҳам масъалаи кадрии худи донишгоҳ ҳам низ хеле масъалаи мубрам аст ки бояд ҳал карда шавад. ва як чизи дигар ҳам пай бурда мумкин аст вақте ки бо хусусан барноманависҳо суҳбат мекунем, худомӯзӣ
яке аз нақшҳои муҳимтаринро мебозад шояд ки дар омода шудани мутахассис. Шумо нисбати ин чӣ назар доред ва худи шумо ҳам донишгоҳро аллакай чандин сол аст ки хатм кардагӣ ҳастед, аммо барои он ки аз замони қафо намонед, донишҳои навро аз худ кунед, чӣ чизҳоро масалан тавсия дода метавонед, чӣ гуна раванду чӣ гуна гӯем муносибатро бо донишҳои нав ё ки маълумот дигар чӣ гуна хусусан аз зеҳни сунӣ бояд истифода бурд ки на ин ки вай кори шуморо ба пуррагӣ иҷро кунад, балки шумо ҳам аз вай якчи омӯзед. бале дар ҷак суханҳои аки асомдин атоев аз хотирам намебурад. Вақте ки дар масъуд кор мекардем, барномасозӣ меомӯхтем хонандагонро, як вақте чӣ хеле суҳбат кардем, баъд савол шуд ки шояд ман пурса, шояд чӣ хеле нафари дигар ки кай ҳамин омӯзиш ба охир мерасад, яъне ки кай ҳамин таълим яъне ки ба охир мерасанд. баъд ҷавоби аҷиб доданд, хуб ки он вақте ки шахс худомӯз мешавад, метавонад синфи 6 шавад, метавонад дар 44 солагӣ ҳам нашавад. яъне ки дар он вақте ки медоне ки ҳамин нафар мисол ҷавонгир падар модар ёки мо медонем гуфта ки ҳамин фарзанди ман аллакай ба роҳи дуруст аст, яъне ки ман бехавотир, танҳо дар он вақте ки ту медонӣ ки ту ҳамин нагуфтиву талаб накардиву ягон кас дигар нагуфта ва худа шишта ягон чизи нав омӯхта шудааст худомӯз. ба ин сабаб саволи беҳтарин шояд сам беҳтарин бошад, чунки ҳам дар стартап ҳам ливоям бошад, ҳам чизе набошад, ман дарк мекунам ки ягона аз ҳам асосии чӣ моро маҳдудият мекунад ин илми мо, тамом, дигар ҳечи не. Илму фаҳму дониши мо ба ҳамин хотир ҳатман худомӯз будан ин чиз ҳатмӣ аст дар зиндагӣ. аз гавҳора то гур бояд омӯзем. як мисол мебирам барои ҳама фаҳмо шуданаш. як вақт яъне ки дар ҳама ҷо гап мезанам, ман хонданро умуман дӯст намедорам. як чизе аст ки ман то ҳозира то ҳамин рӯза аз худам яъне ки маҷбур мекунам, яъне ки маҷбур мекунам хеле нест ки пури китоб маҷбурӣ хониву дар ҳақиқат хел аст. ман китоб вақте мегирам мехонам, баъзе китоб аст ки камтар мехонӣ аллакай вай нашуд, нарафт, яъне ки китоби ман нест, ман аниқ вай намехонам, маҷбур мекунам. Китоб аст ки дар аввал хону хохта маҷбур кунӣ гир, ту намедонӣ ки дохилаш чӣ, як бор гир, як бор хар, аз касе гир. ман бисёр вақт вай дорам кори дуруст бошад нодуруст намедонам, бо нафароне ки мисол роҳбарони ширкатҳо мехӯрам, нафарони калон ки медонам ки аз ман илму коршон бисёртар, хеле корхонаso бисёрам, китобо дорам, мегӯям китобро ман мегирам, бехафагӣ, окей гирифта мерам, баъдам хеле соҳиби китоб мешавам. баъд хеле бо дигаро метиҳам баъд хонда, баъд дигаро метиҳам. баъд хулас вақте китобро гирифта хондан, агар китоб дар ҳақиқат барои ту ягон чизи хеле метиҳад ку илм, як чизи нав дар ҳақиқат баъд хонда мериям хел. яъне ки хоҳиш мекунам касе ки мисли ман аст худам маҷбур кунед хонед, ҳатман хонед. баъд китоб дар ҳақиқат китоб як хислати дигаре дорад ки вай на ба дидану шунидан наметавонам фаҳмондан, лекин бисёртар медиҳад ба фикри ман. ва яке аз китобҳое ки мо дар дохиламон ҳатмӣ кардем хонданша дар даста дар ширкат, китоби Джим Коллинз Good to Great, от хорошего к великому, аз хуб ба бузург аст. тарҷумааш имрӯз дар киҷо дидам, тарҷума кардем, офарин касе аст, тарҷума китоба тоҷикӣ кардем. як мисоли оддӣ аз ҳамон ҷо, то мо китобро намехондам, ман баъзе саволо буд ки худам ҷавобаш намедонистам, то чанд рӯза ман чӣ хел гӯям позитсияи ман дуруст аст дар зиндагим, яъне ки рафтори ман дуруст аст не. вақте китобро хондам гуфтам ки аҷоиб ки ина ҳама саволое ки ман доштам як се-чорташа аниқ бошид дар зиндагӣ, ки саволое ки ҳеҷ кас ҷавобаша дуруст дода наметавонист. мисоли оддӣ, вақте ки дар китоб мегиранд, онҳо чӣ кор мекунанд? барои чӣ китоб писанд шуд? дар китоб зиёда аз 1000 ширкатҳои дунё омӯхтанд ва муайян карданд ки дар дохил ба фикрам 10 та мемонад ширкате ки бузургтаринанд. ва барои бузургтарин ғалат шудан ва беҳад филтри калонро мегузоранд, ки аз нигоҳи ки маблағ, аз нигоҳи ки дар бозори биржа аст ку аксиё хариду фурӯш мешаванд, зиёда аз 25 сол хата кунам ҳамовақт якум ҷо будан ва казор, яъне ки онҳо рафта суҳбат мекунанд ва яке аз ҳама бигӯем дар китоб хулоси асосӣ ин даста, ин инсон, яъне ки ширкатҳои бузургтарин, яке аз калонтарин ваяш, чаро бузургтарин ин нафарони дохили онҷо будагӣ. баъд онҷо савол аст ки бед ман мисол шумо дар охир қариб охир ба фикрам подкастам расидем, шуморо пурсам ки Рустам шумо чӣ фикр доред? Китоб хондагӣ нестед? Не. ина савол ба шумо. ман шумо се ва як гап мезанам.
арзиши инсонам ва дар ҳамон китоб омадагӣ аст ки кадом аз онҳо аз ҳама заруртарин аст барои тавонистан сохтани ширкати бузургтарин. яъне ки дар 10 таи онҳо хатто 8 тааш ёки 9 тааш ҳамин гуна хислата дар даста диданд, дар нафари ноҳбарошон диданд. якумаш илм, яъне ки илми зиёд доштанашон. дуюмаш яъне ки маблағи зиёд доштанашон, яъне ки як бигем арзише ки инсон ҳамчун гем бо маблағ дуруст кор карданаш. намедонам ҳатто ки ба як калима чӣ гем. сеюмаш лидер, хеле бо як малакаи будан ки пешво буданд. сеюмаш намедонам чандум, чорум панҷумаш хоксор буданаш. ва бигзор охиронаш бошад ки ягон донишгоҳи ягон беҳтарин хондагӣ бошад. чӣ сабаб бошад ки онҳо муваффақ шуданд? аз ҳамин кадомаш метавонед ки асосӣ гуфтам. хуб, ва фикри шумо дуруст нодуруст ҷавоб надорад. ҳамаш ҳаст дар ҳамонҷо. илм, малакаҳои пешвоӣ, донишҳои молиявӣ, маблағ доштан ва хоксорӣ. акнун агар ки як ба як гузарем, шояд нафарони агар ки илм гӯем, масалан барои чӣ ҳам, барои чӣ не, илм бисёр чизро ба назари шумо мекушояду бисёр чиро ба шумо меомӯзонад гӯем, яъне ки шумо бисёр чиро мефаҳмед, лекин кам нестанд олимоне ки муваффақ шудагӣ нестанд. яъне илм наметавонад ки сабабгори вай бошад, сабабгори ягона бошад. хоксорӣ ҳам ҳамин хел, яъне бисёр нафарони хоксоре ҳастанд ки муваффақ шудагӣ нестанд дар умрашон. саводи молиявӣ шояд ки нақши дар ҳақиқат хуб бозад, барое ки шумо медонед ки чӣ гуна маблағро дуруст истифода баред. донишгоҳи хубро хатм кардан ҳам агар ки хел мешуд, пас ҳама хатмкунандаҳои Гарвард фарз кардем беҳтарин бузургтарин корхонаҳо месохтанд. шояд ман фикр мекунам ба ягон хислате ҳаст ки шумо дар инҷо номбар накардед. шояд ба мисоли вай доимият будан, доимо гӯем мақсаднок сари ягон тараф. шумо беҳад дуруст қайд кардед. шумо ани китобо хондагӣ нестед? Не. беҳтар як вай ҳаст принципи махавика меган. шумо ман инро фаромӯш кардам. унҷа меган ки ҳамин дар ҳақиқат корхонаи беҳтарин бузургтарин шудан дар дунё, корхонае ки ба сари як мақсад ку дигар ҳама чиза аз байн бурдан хел махавик барем оҳиста оҳиста як корба рафтам, як сам. ям дуруст қайд кардед. ва дар он китоб яке аз арзишҳои асосӣ ин ҳамин вай аст, хоксорият. хоксор ба вай не ба мазмуни инсони хоксор оҳиста будан, дар қарорҳо хоксор буданд. як мисоли оддӣ биёрем, агар вақте ки дар ҳамон яке аз роҳбарони ширката ба зодурӯзаш барои табрик кардан, дасташ дар як журнал беҳад машҳур сураташа монда вай мекунанд ки баъди вай сактаи дилӣ мешад, чизи бемор шуд, бемористон меғалтанд. вай қариб аз ҳама хафа мешад ба хотире ки ман инро намехоҳам. барои чӣ шумо хел кардед, яъне ки тӯҳфаи шумо баҳтарин буд хулас. яъне ки як одамое ҳастанд ки гӯем ки вайда дар ҳама самтошон як роҳбари дигар вақте ки мешад, чизе ки самолётҳо доштанду ҳатто ки гулҳое ки дар онҷо буд, мегӯяд чӣ дар кор, хараҷоти зиёдтиво, гӯем пафси зиёдтӣ, ҳамаша аз байн баред. ҳатто ки як ширкат ҳайрон мешад, як роҳбаре ки лифти алоҳида будааст барои роҳбар фақат як ошона мебуромадааст, мегӯяд чӣ кор, аз байн баред ин корро. яъне ки набояд хел бошад ки дар муҳит ҳам хел корро бошад. яъне ки ман ҳайрон шудам ки дар ҳақиқат ман фикр мекунам шумо вақте ки суханронро шунидед, чанд нафароно шояд дар сартон омад ки мо шумо мешиносем. дар ҳақиқат аҳамият дода бошед, метавонанд кори зиёда кардан, натиҷаи хубам расидагӣ ҳастанд. яъне ки дар ҳақиқат як хислати хуб будааст. яъне ки баъд як китоб дарк кардам ки ҳатман хоксор будани мо ва дар назарам бисёри мардуми тоҷикистон мо ҳам ҳастем. мардуме ки мо ҷавоне ки мешиносем, дӯст рафиқи мо ва шумо касе набошад, бисёре дар маншон ҳаст нафароне ки дар ҳақиқат хоксор ҳастанд. дар ҳама сам ҳеҷ вақт хисоне хел аз байни ҳама пеш намебуроранд, аз ин шарм медоранд. ҳамхене ин баръакс ин вай аст, афзалият аст ҳамин дарк кардан. яъне ки ҳамхел будани ту ин афзалият будааст. ҳамина бардар фаҳм, пешрав, яъне ки як хислати дорӣ ки беҳтарин аст.
ҳамона доништа дигар хислаторо ба хубтар кардан гир илму саводно ки молива указо баъд худохоҳад натиҷаи хуб мегирем ба як охирон мисол аз китоб ки аз байни ҳамин 10 бузургтарин ширкатҳо дунё 8 тояш ёки 7 тояш роҳбарӣ мекарданд нафароне ки дар ҳамон ҷо вай шуданд ба ҳамин воя расиданд аз зинаҳои поинтар сар карданд аз 0 зинаи якумин сар карда рафтанд ин хеле не ки аз берун сиёи беҳтарини қиматтарини овардан шуд не нафароне ки хоксоре ки аз дохил рафта буромада рафтам хеш шуда буд ки дар борашон ман вақте китоб мехондам бисёршон ҳатто намешинохтам хеле одамои маъшҳур нестанд лекин як намуд корхонаи сохтанд ки дар самти худашон яке аз онҳо жилет хато накунам да ине ки хел корхонаи вай нестанд ки вау лекин аз нигоҳи рақаму вай уставоришон бузургтаринанд яъне хел ине ки ин чизо то нахондам намедонистам ва ки бесёр саволои худро ҷавобшо гирифтам ва ин сабаб хондан маҷбурӣ лекин ҳатмист яъне ки бехудомӯзӣ ҳеҷ куҷо рафта намешавад хусусан дар соҳаи IT дар соҳаи технологияи нав барое ки барномаҳо ин ҳам яке аз камбудиҳое ҳаст ки дар соҳаи омӯзиш дида мешавад вақте ки барномаҳои таълимӣ ҷавобгои талаботи муосир нестанд мутаассифона аз як тараф ин худ дар ҳамон нақшаҳо ба нақша гирифтан ҳам низ як нақши худро мебозад чунки вақте ки шумо ба таври хеле як гӯем мутамарказонида нақшаи таълимиро омода мекунед мефиристед ки ҳамин чизро омӯзода то вай нақша омода мешавад ки технология тағйир меёбад дуруст ки AI омода як боро иваз мекунад беҳтараш ки умуман аз ҳамин нуқтаи назар як таҷдиди назар карда шавад то ин худомӯз будан ҳама вақт ин вай буд яке аз принсипи асосии пешрафтан агар ки фарз кардем ки як тағйироти гӯем мусбӣ дар ин соҳа ворид карда шавад хусусан дар соҳаи таълими кадрҳои нав дар соҳаи IT агар ки ба як 5-10 соли оянда назар кунем ояндаи ҳамин IT-ро ва рақамисозиро дар Осиёи марказӣ дар Тоҷикистон шумо чӣ гуна мебинед ва 10 сол пас чӣ мешавад тахминан агар ҳамин рӯз 10 сол пас мешуд чӣ зиндагӣ мекардем яъне ки ёки фақат таълим қисматаш не фақат таълим ҳамин соҳаи таълимро дар назар гирем экосистемаро дар назар гирем инфрасохтори ҳамин соҳаи IT-ро дар назар гирем мо ба куҷо шояд ки саволро камтар дигар кунам меравем не мо ба куҷо бояд ки равем бояд чӣ чизро ба назар гирем я стратегияи 10 солаи оянда чӣ гуна шуда нашдар кунем саволи вай додед лекин дар охир саволи мушкил додед чунки стратегия ки мисол гирем ман дорам яъне ки стратегия мо даста гӯем продукт ин фаҳмо аст 10 соли ояндашам лекин ҳамчун кишвар ман метавонам гуфта ки бояд наю чӣ хел мехостам дидан ки оянда ба фарзандони мо ва ба ҳама хел бошад як муҳите ки дар он ҷо ҳатман яъне ки мо хоҳем нахоҳем аллакай замони AI замони технология беҳад ваяш зиёд шуд таъсираш бояд ҳам хеле бошад ки ширкатҳои технологӣ беҳад зиёд глобалӣ бошанд яъне ки умуман ман ҳеҷ вақт намегӯям ёки намехоҳам ҳатто гуфтан ки ин ширкат дар Тоҷикистон бошад баръакс нодуруст аст ширкат бояд дар дунё бошад глобалӣ бошад вақти стартап мекунӣ ҳатман як бора бояд фикри хелвая кунӣ ки дар Тоҷикистон кардан не набан худ Тоҷикистон намехоҳӣ кардан агар хоҳӣ ки ширкати калонтарин созӣ бо бисёртар ёрдамат расад то баъд як лоиҳае бошад дастае бошад ки продукте бошад ки дар чанд давлати дунё кор кунад чанд қазиёта бо ҳам хубтар яъне ки ҳамин гуна беҳад зиёд шавад ширкатҳое бояд бошанд мешаванд баворем ҳаст ки дастое ки гӯем дар самти худашон дар дунё аввалино мешанд бисёр ширкатҳое мешаванд ки бояд бошанд юникорн мегӯем онҳоро ки нархгузоришон аз миллиардҳо зиёдтар ва ин чиз ҳамаш оварда мерасонад ба оне ки ҷавонҳо ҳама ба ҳамин самт мераванд ва медонанд ки ин хел дигар маҳдудият нест ки ту бояд 40 сол дар ягон ҷое кор кунӣ на ба хотире ки кор накунӣ ман гуфтане ки сурат тағйир ёфт кимкай ту бояд аллакай тавони дар 5 сол 10 сол беҳад натиҷаи назаррас расӣ ва ягон хел маҳдудияти хел нест ки на маълумоту на дастрасӣ ба дигар чиз муҳит кушод ширкатҳои беҳтарин фарзандои мову шумо ҳама мову шумо низ омӯзем хонем донишгоҳи беҳтарин калонтарине ки бо ягон хел аз дигар донишгоҳи дунёвӣ фарқият надоранд аз нигоҳи додани илм
ва ман шояд яке аз бояд бошад мегӯям ҳамин чиз мешавад агар ба шарте ки мо нигоҳ кунем ба ҳамин тадқиқот ба аренди гуфтани гап ҳатман ширкатҳои калонтарин хоҳиши ман намедонам ҳеҷ вақт хоҳиши ман оно шояд нагиранд иҷроам накунанд лекин мо имконията надорем бигзор мо ҳамчун на ливон на навбат ки ману шумо хеле ширкати калонтарин нестем ки дар тоҷикистон ин имконият дошта бошем лекин ман наметавонам фаҳмидан ширкатҳои калонтарине ки ба ҳамин самт инвеститсия намекунанд даста нафарон илм олимонам чӣ хел олим метавонад бе тадқиқот кор кунад чӣ хел ҷавон метавонад ки бигӯем як кашфиёти калон кунанд бе тадқиқот ҳама R&D research and development беҳад дар кор аст ширкатҳои калонтарин баъди 10 сол 20 сол гуфта шумо умедворам ки ҳамашон ҳама хел ба ёд доранд департаментҳо дар дигар кишварҳо донишгоҳҳо доранд мефаҳмед донишгоҳҳо миллиард хароҷот мекунанд ки дар муҳити донишгоҳ тадқиқот бошанд калонтарин аниқтараш ширкатҳо бо донишгоҳ дар ҳамонҷо мекунанд барои чӣ ки илм дар онҷо аст дониш дар онҷо аст донишҷоён дар онҷаанд корхона омад дар донишгоҳ маблағгузорӣ кард кор кардан бо казро баъди 5 сол 10 сол яъне ки чизе нест барои яксола ин чизе нест ки барои даромад гирифтан барои 1 сол 2 соли оянда не ки чизе ҳаст ки туро беҳад гӯям кишвару ҳамаро илму дигара якбора гӯям баъди 50 сол як прогресси баланд мешавад боло меравад яъне ин чиз бояд ҳатман бошад яъне ки илм аст илме ки ба ҳама фоида мебиёрад ширкатҳое ки калонтаринанд дар дунёву технологияву ва ҳамамон дар ин замини беҳтарин зиндагӣ осуда дорем беҳтарин яъне ки дар ҳақиқат ман ҳамин чизро пай бурдага ҳастам вақте ки дар баъзе каналҳо одатан дар бораи ягон дастовардҳои илмӣ одатан хабар мехонам мебинам ки дар фалон донишгоҳ як ихтироъоти нав кардаганд ё ин ки дар лаборатории фалон ширкат ягон ихтироъоти нав кардаганд хусусан баъзе олимое ки ҷоизаи нобелро гирифтаганд дар баробари ин дар баробари он ки дар ягон донишгоҳ дарс медиҳанд дар асл аъзо ва корманди кадом ширкат ҳастанд ба мисоли Microsoft, IBM ва дигар яъне ки бале аспирантҳои худашон доранд яъне ки ҳам бо донишгоҳ ҳамкорӣ мекунанд хуб ва яке аз технологияи наве ки ҳозир пайдо шудагааст ва дар ҳамин чизро метавонад ки суръати рушду суръати пешбурди ин технологияро боз ҳам беҳтару хубтар гардад зеҳни сунъӣ аст шумо хусусан нақшаи зеҳни сунъиро дар рушди ҳам ин соҳа ва хусусан дар навбат чӣ гуна мебинед камтар пеш хай суҳбат кардем ман фикр мекунам ки зеҳни сунъӣ яке аз элементҳое аст ки ин яке аз афзалиятҳое ки мо дорем навбат назар ба номашон намегирем дастое ки 10 сол 15 сол тоҷикистон дар назар омада хориҷа калонтарино ҳастанд як мисол ба хотирам овардем мисоле ки ман ҳозир нақл мекунам лекин бисёркас шояд ҳам нақл накунад лекин ман ба хотира мегӯям ки фаҳманд ки чӣ хел аст мо Америка рафтем DMIT рафтем баъд ман гуфтам ки ҳатман ман мехоҳам дидан дар дунё ширкате ки боз мо навбатем кунам майда кӯчак як зарра ширкате ки як дарё бошад ки аллакай ин зоқдок аст дар Америка миллиард зиёдтар аст нархаш указон ин ки яке аз калонтарин дар дунё аст дар Индустон шояд бо калонтар бошад лекин асос кори онҳо бо камтар пештар аст ба ман гуфтам ки чӣ хел бошад ҳамин ба ман хеста рафтам Нью-Йорк рафтам офисшон рафтам аввал намондан дар омадан ман фаҳмондам ман гуфтам духтарак ман аз Тоҷикистон зиёд аз 10,000 километр омадам барои офисоно дидам чӣ хел тоз мана намемонӣ sounds good окей гуфт нагӯй ки ман сардом вай ресепшн да як бизнес центр вай нест коргари вай зоқдок нест як духтараки шаст яки 2 нафар ки умуман ҳамиҷа назорат мекунад меҳмонро ки қайд надошта намемонанд гуфт оҳиста гузаро нагӯй ки кӣ ҷавоб дод гуфтам майлаш гуфт лифт мери пахш кунӣ шашу чанд буд сар дод як кейс дар омадам офисшон ошонашон буромадам дар омадам гуфтам окей вай аллакай коргари ваштагӣ буд ман гуфтам ки ана бихел дар асл пеш аз рафтанам барои чи ман аввал мактуб кардам дар LinkedIn ёфтам CEO-шонро навиштам ҷавоб надод дар имейлаш навиштам ҷавоб надод дар сайтшон роҳбари шӯъбае ки доир ба вайку развитие партнёров по мирам ҷавоб надод
ва ҳамаш рафта фаҳмондам духтарам хело ҳолат воказор маълум шуд ки якумаш ва когаре ки дар сайтшон буд аллакай нест кимкай яъне ки сайтшон маълум шуд ҳатто ки ваё нав накардаям гуфт одам 6 моҳ бози мода кор намекунад рафтам то ҳамин рӯза дар сомонатон ҳамин ин роҳбари ҳамин департаментон аст чӣ хел шумо нав накардед ин як дуюмаш ман ростӣ вохӯрда натонистам на бо роҳбараш на бо касе яъне ки ман аз уҷа дигар дохили офис гуфтан метавонед бинед марҳамат офисмона леки бо ягон кас вохӯрӣ карда бо ягон кас суҳбат карда наметавонем ин чиз гуфт директораи мо ҳама банд натиҷаи баъд чунки ман аз ким ки ҷо хеса рафтам надидам одами дар кори надидам як маълумоти зиёд нагирифтам лекин натиҷаи хубиш дар он ки ман гуфтам агар дар сомонашон аллакай хеле бошад яъне ки ваҳо миллиард компанияам бошад маъни оно надорад ки ваё хубтар кор мекардем як дуюмаш агар хеле муҳитшон маҳкам бошад яъне ки ман натавонам ақаллан ягон пешвоз гиря ки дар раванди кор яъне ки вай одами иштаги дар ресепшн ҳатто ки намонд ки ман нафаре бо вохӯрам яъне ки ман мисол боша аниқ медонам ки мегуфтам ки ҳатман касе биёед ебор на фақат бо ягон нафари мо шинос кунед чизе хоҳад марҳамат даро бинад ин як маркетинг пиари бо беҳтарин не ки ман дар бораи онҳо мемондам менавиштам мегуфтам яъне ки воказор яъне ки барои онҳо илҳомам зиёдтар мешуд яъне ки хулас натиҷаи бадам бошад не ки барои ман бошад баръакс гӯем хел хулосаи бо хубтар ки метавонем карда ҳамин сабаб дар бораи агар AI гардем агар ҳатман AI медонам ки ҳамин чизе ҳаст ки мо метавонем аз дигарҳо хеле пеш барам ҳозир продукте ки бисёр сол кор кардагӣ як бисёр функсия доранд фичаи зиёд доранд аммо метавонем ки дар ҳамин самт AI равиму аз дигарҳо бо ҳамин фарқ кунем чунки наметавонам ҳам кори кардагиро пага гӯям ки мо ҳамаш кор намекунад ин корро мекунем ба ин хотир мо мақсади мо агар AI онбординг дар ҳақиқат гипотези дар ҳақиқат ёрдам кунад ки мо тезтар корхонаро дар навбат ба қайд гирем мо онбординги классикӣ аст ку пурра айбан мебарем фақат AI онбординг мемонад ва агар мо аз уҳдаи агар занҳо бисёр шудан дар ҳақиқат ёрдам кардем шуд занҳоро пурра чӣ мекушонем AI боиз мекунем яъне ки ҳатман як продукти шавем ки ҳасан окей даҳҳо садҳо шояд бошанд лекин фарқияти мо чӣ мо пурра дар асоси AI мешавем яъне ки ҳатмӣ аст хуб ташаккури зиёд ва ниҳоят як саволи охирон мемонад саволи анъанавӣ гӯем ҳам мешавад ки дар подкастҳои мо одатан вай саволро медиҳем ба меҳмонони худ яъне шумо ҳамчун нафаре ки аллакай як таҷрибаи бои корӣ доред ба ҷавононе ки нав акнун дар ҳамин соҳаи технологияи рақамии IT фаъолияти худро сар кардани ҳастанд ҳамчун соҳибкор чӣ маслиҳатҳо дода метавонед ба ҷавонон аз сабаби ки ман яке ҷавоне ҳастам ки аз гӯем аз берун аз шаҳр аз деҳот шояд барои онҳо гуфтатонам ки чизе ки шумо ҳозир доред чи хислату арзишҳое ки оилавие ки доред чизи иззату хеле ки барои калонсон ҳамаш ҳамин чизо шумо асос як калима дарк кунед ки барои шумо ин вай аст афзалият аст ин чизе ки мисол ман дар дигар давлатҳои пешрафта надидам ин чизе аст ки мо шуморо вай мекунад шуморо қавитар хубтар як плюси калон доред як дуюмаш ҳатман омӯхтан хеле шита хондану ки ту надони куҷо истифода барӣ барои ман як аз ҳама барои чӣ яъне ки бисёр мушкилиҳо ҳастанд то буданд то олам ҳастанд ҳам дар диво ҳам навбат ҳам дар ҳама ширкатҳо ман медонам чанд қа ширкат калонтар аст мушкилиш бо калонтар мен аниқ медонам бо ширкатҳое ки бисёр ки кор мекунем медонем лекин бисёр ҷо меомӯзонанд ҳамин сабаб аз ҳама асосии илм омӯхтан ин вай будааст омӯхта амал кардан яъне агар комбайн нашавад як ҷоя набошад хондану омӯхтану илм бисёр ҳолатҳои ман буданд ки вақтҳои зиёд сарф мекардам вақти донишгоҳӣ ҷаваскрипт меомӯхтам китоби калон буд аз ҳамон ман ҳамагӣ 10% истифода бурдам 90% яъне ки истифода бурда ҳатто ки натонистам дар хотирам ҳам нест яъне ки чизе омӯхтеву истифода набурдем ҳеҷ вақт дар хотир намемонад бурдам намекунад аз ҳамин сабаб ҳамин тавр омӯзед беҳтарин ва кӯшиш кунед ҳарчи зудтар ягон хел даста бо ширкатҳо рафта худтон маҷбур карда дохил шаведу аз ҳамон ҷо баъд оянда бо тезтар пеш меравед ва ҳама вақт шояд хандовар бошад камтар хел мақсади калон гузоштан натарседу баъд ин дар ҳақиқат ман то ҳоло гуфта метавонам ки роҳи дуруст аст нест яъне ки ман фикр намекунам ки ма ягон хел мақсади калон расидем натиҷаи калонам гирифтем
ширкат аз берун метобад хел ёки инсон аз берун метобад калон беҳтарин хел не ҳамоме инсони ваем соддаем оддием бисёр чиза намедонем то ҳола бисёр чиз бохабар нестем ва бисёр хато мекунем асос фақат мақсади калон ҳаст ки моро бо меқапад ки чизе набошад бо мувоид равем ба ин хотир боварӣ дорам ки ҳар як кас ҳамин гуна мақсаду маром дар зиндагиш дорад ҳамин кора кунанд. хуб ба фикрам агар маслиҳатҳоро иҷро кунем ҳамон дар 5-10 соли оянда он пешгӯӣ ки кардед ҳатман амалӣ мешавад. хуб ин буд саволи охирон ва аммо як рубрика алоҳида дорем блиц ки дар он ҷо саволҳое ҳастанд ки ба он бояд ки кӯтоҳ бо як ё ду калима ҷавоб гуфта тавонед. ҳамагӣ 10 савол ҳаст. барои ҳамин агар ки омода бошед оғоз мекунем. Саволоне ки вай натиен асос провокатсионӣ не саволҳои провокатсионӣ саволҳои бисёр сода. биёед оғоз мекунем. барои шумо рӯзи пурсамар аз чӣ оғоз меёбад? барои ман ки дар оила ҳама тинч тамом дигараш кордор нестам меша. беҳтарин. кадом китобро ҳар як стартапер бояд бихонад? агар стартапер бошад Lean Startup Good to Great Lean Startup. Lean Startup. ки барои шумо дар соҳаи бизнес намунаи ибрат аст? нест хел алоҳида нафар ростига фикр накардиам. барои ман ибрат дар бизнес бошад шояд падар бошад. як чизе ки бе он рӯзи кориятон намегузарад? як бор бо оила нагоҳ шӯхӣ накунем. кадом технология имрӯз бештар аз ҳама ба шуморо ба ҳайрат меорад? AI дигаре чи не. кадом маслиҳатҳо ба худатон дар оғози карьера медодед агар ки во мехӯрдед? аз ӯ 100 коре ки кардем 99 накун. фаҳмидед? танҳо якша. агар ки дар ҷаҳон соҳаи IT мавҷуд намебуд шумо ба кадом соҳа мерафтед? шояд набошад оилам шӯхӣ мекунад ва мусиқӣ. ду одатро номбар кунед. яке он одате ки шумо мехоҳед дар худ рушд диҳед ва дуюм одате ки дореду лекин мехоҳед ки аз он халос шавед. одате ки мехоҳам аз ӯ халос шудан одате аст ки шояд 99% надонам як хислати безеб дорам бихел бисёр вақт холӣ мондам ку забонро мегазам чиз одати безеб аст. ин аз байн бурда натонистам то ҳола намедонам рош. одати хубе ки мехостам ин ҳамин коммуникабелни бисёртар будан яъне ки тавонистан бо одами бегона тезтар рафта суҳбат кардан яке аз камбудии ман аст. кадом маслиҳати касберо ки аз касе шунидаед дар ҳаёти худ арзишмандтарин мешуморед? шояд аммо аз ҳамон китоб бошад. аз ҳамон китоб бошад ки хоксор будан аст яке аз беҳтарин хислатҳо. ва саволи ниҳоӣ саволе ки одатан мутахассисони HR медиҳанд вақти суҳбат кардан пас аз 5 сол худро ки мебинед? пас аз 5 сол ман фақат мехоҳам худро ҳамчун як танҳо инсони дуруст дидам. тамом тарафша намедонам чизе боша. хуб ташаккури зиёд. ташаккур ки омадед суҳбат кардед. саломат бошед. раҳмат. хуб ташаккури зиёд. рӯри кор.